Салому алейкум, миллати сарбаланди ватани азизам Тоҷикистон. Дӯст бешуда. Овоз ҳаст? Камила, зинда бошӣ. Овоз ҳаст? Овоз ҳаст? Ба фикрам, овоз ҳаст. Зинда бош, зинда бош, миннатдор. Дӯстони азиз, бисёриё занг мезанӣ: «Исоқов Аюб, чӣ гап аст? И Таҷмикса сомона бировардад, ранги Иқбол қубчаи назартиба духтаи чӣ?» Дӯстони азиз, якум ҷода мада Муҳаммад Иқбол буд, мошенник. Дуюм ҷо ки буд? Ҳусен Ашур. Ҷада Муҳаммад ТВ, дига дигашай. Ман 11 нафарда мехоҳам видеообращение кунам и зидшон бороться барам. И полный худ аз шабакаҳои иҷтимоӣ, чӣ хеле ки мо бороться бурдем зидди группаи бисёр экстремистҳо, ин назатиҳои террористҳои запрещено, ки 98% финансро шикастагӣ ҳастем мо, мардуми шарифи Тоҷикистон. Не только Исоқов Аюб, ҳама каса, 50 000 мардуме, ки зидди экстремизм, терроризм бороться бурдем ва озодӣ ва оромӣ ва пешравии миллати азизшон мехоҳам. Бале, Таҷмикс, Шайтанмикс полный худ гузашт, и Иқбола гузашт, и Ҳусен Ашроз якум ҷо аст. Рӯи рост мардумро фаҳм мекунад. Мардум занг мезанад: «Мо бесоҳибем». Мардум мегӯяд: «Мо чӣ кор кунем?» Мара ба як чим қаҳр кардагӣ аст, ки, ҳамватанони азиз, вақте ки ай Тоҷикистон занг мезананд, мегӯянд: «Исоқов Аюб, ина фарзандаи мо 8 моҳ, 9 моҳ шид, кор кардисай, олишон наметавонанд барои паспортшон Тоҷикистон». Вақте ки баъд занг мезананд фарзандошон, ки мо, Исоқов Аюб, чӣ кор кунем, моро фан кардагиай Таҷмиксов, вай вай, ҳамаш шайтон аст, ҳамаш дурӯғгӯ ҳастанд. Барои чӣ намо дар Тоҷикистон видео накардесанд? Барои ки камтар проблема доранд. Какой камтар? Жопа ҳастанд, ё налога намеспоранд, ё дар ҳамин як мошина чор нафар реклама кардесанд. Масалан, мегирем, вақте ки Таҷмикс мардума полный худ фан киса, ки боз мо видео мемонем, 2000 билет бигӣ, мошини падака бо билетҳо бозӣ мекунад, ки ту шиштаи, эй ҷавони беақл, тура қишлоқид мега, бо ҳамин кормандони МВД ра қишлоқӣ мега. Ман видео мондам, ки бо мемонем, як сол пеш кор шидагия, як сол пеш и билет фурӯхтагия, 40-50 ҳазор билета фурӯхтагия, бозӣ гузарондагӣ нест. Айбайн ним сол мезгара, моҳи май бо як бори дига чӣ мекунам? Билет мефурӯшад, билетҳоро мефурӯшад, бозӣ намезгарона. Бахшиш, як сол пешам бозӣ гузарондагӣ нест, просто билет фурӯхтагия. Хаб, айбайн ним сол мезгара, бо билет савдо мекунам, бо хаб. И барои чӣ талқаш кафидагие, ки ман ӯра видеош накунам? Даже очашани зидди ман, ки ман видеообращение мекунам, бачаи мара итари сахт бояд нақаб. Ман бачама та юбка калон кардагиам. Ну и чо? Бачати полный худ мардума зидди ҳукумат кардесай, полный худ. Ай пишти бачаи ту, вақте ки мара мебурои, ман одам дорум, ки показания мета, ки ту мегӯи: «Исоқов Аюб, малимаи ту, малима». Дар мактаби миёна. Вот барои чи ҷавонои мо, ҳамватанони азиз, иҷа меоянд, зидди Российской Федерация храмшон, любое чишонда. Боз мегӯм, барои чи маълима нигӯ, ма чӣ мега. Ту, Исоқов, бизи ФСБ тоҷикоро депортатсия кардест. Агар ма бачаи ту регистрация надорам, бачаи ту нум, фамилия, отчество, ҳамаш дастмада ҳаст. Ҳар рӯз занг задисам барои бачаи ту. Ман метавонам бачаи тура як заявление бинависам. Но иси гӯш кун, ман куро айдисам наме. Бачаи ту экстремизм дида мешавад. Ӯ гапое ки мара задагия, ӯ гапое ки дар ватсапу дар чиё ҳаст, ҳамаш ҳаст, экстремизм дида мешавад. Модари азиз, маълима, тура ки иҷоза додагие, ки мардума зидди як миллати дига бихезонӣ? Ту дар мактаби миёна дарс медиҳӣ. Хай, маълимо рафтан пеши директор, ки амира сир кунем. Мардум мактаб мерафта, ҳақиқати худ ҷангу ҷанҷол. Худ гуфта, ки бачаам гуноҳ кардаги, айби ма чӣ? Ту мебурем зидди ман, мегӯ, ки ту мара намешиносӣ, ту бизи. Ту доказать кардан метавонӣ? Ман тура заявление пешниҳод кардани ҳастам. Ту метавонӣ доказать кардан, ки ман тоҷикоро депортатсия мекунам? Ту метавонӣ? Наметавонӣ. Но ман заявление пешниҳод мекунам. Ту мегӯӣ, ман 68 солаам. Ну и чо? Қонун ба ҳамара як аст. Ман президента видеообращение мекунам. Изо намекашӣ, изо намекашӣ. Як сол пеш мардум пеши рафтагӣ буд. Ту метавонисти, ки бачата гӯша бикашӣ. Ҳамин хел аст, накардӣ. Радиои Озодӣ да буд, удалить карди. Ай, Радиои Озодӣ проблема ҳар минути секунда барои бачаи ту. Хужи Муҳаммад Иқбол Садриддин ай, мефаҳмӣ? Именно ҷавонора ту мегӯӣ, ки урус ё кунем. Маълима гуфтеса, урус, урус мора ғам додеса. Охи, ҷавон пули чиша мегира, бачаи тура мезгарона, гарант медиҳад, ки мошина мебирӣ, пули патентша намеспорад. Ина проблема. Проблема ки создавать кардеса? Муҳаммад Иқбол Садриддин, Ҳусейн Ашур ва фарзанди ту, дига дигааш. Ман ҷа хатар дидесам дар ҷомеа. Бачаи ту дар халтаи ба ном мухолифот ромагӣ аст. То пишти панҷара ман набарам, ман қарор наместам, мефаҳмед? Вақте ки шаҳрванд занг мезанам, мегам, ман патентам сӯхт, мара ваъда дод, ки мошин мегирам, ман вай кардам, мара занам биромад рафт. Чӣ ба ҳукумат, ҳукумата фалон кун, чӣ ба ҳукумат пеши роша намегирад? Ба ман ҳисоб файб хат кунам. Ман кӯшиш кардастам, маълимаи азиз, ки ягон шаҳрванд зидди ҳукумат ва 11 миллион бояд имрӯз аз сиёсати падари миллат бояд розӣ бошад. Ин кори ман аст. Шумо мефаҳмед, маълима? Ман пага видеообращение мекунам, пага, именно барои шумо, маълима. Ман заявление пешниҳод мекунам. Ман Тоҷикистон мемоз, ман рӯй намекунам 2-3 ҳазор ига поштада. Не, ман пешниҳод мекунам, ки ман мехоҳам, ки ту доказать кунӣ. Ба ҷои биброй, бигӯ, ки бахшиш, хай, фарзанд ман хеле. Не, наоборот, ту бизи ФСБ, ту Москва тоҷикоро депортатсия кардеси. Комментариёт ҳамаш дар архив рафтеса, дар архив ҳама во чоп мешавад. Ва ба мо одам дорум, ки ҳақиқата гап мезанад. Маълима, такор нест. Видеообращение кардам, бигӯ, охи, ҳақ дорӣ. Имрӯз рафти МВД, чӣ гуфтанд? Газета печать мекунӣ. Охам газет мега, ки барои чи ҳам Исоқов Аюб бачаи тура видео кисад? Барои чӣ ту мара дина комментария навиштӣ, ки Исоқов Аюб, мо тура видео мекунем? Хай, бача ту маълимай, аммо бачата тарбия наметӣ. Вот фарзандои мо барои чи ақурат мекунанд? Мо мегӯем, а бача синфи як дой уже айучаву отаву ай тамом чи ақурат киса. Маълимо, фарзандои маълиморо нигоҳ, ки чи ақурат мекунанд. Мара имрӯз баромадан бо ҳамун гапҳои Муҳаммад Иқболу, бо дига дигааш, ки сомон тарина, ки таре пеш отада не, пеш ягон хештавода не, таре пеш ачада мекунӣ. Фаҳмидӣ, сомон? Ту намедонӣ ман ки ҳастам. Ту як мошенник одаме, ту хуж Муҳаммад Иқбол Садриддини. Аиҷа иси сомон, иси гӯшка, аиҷа иси номи тура Сомон Иқболзода ман мондам и точка. Ту Сомони Иқболзода ҳастӣ. Мардуми шаҳри Тоҷикистон худшон виноват ҳастанд, дӯстони азиз. Именно Сомона, Сомон тач микс, шайтон микса. Ровно як сол пеш ман видео ёфтам дар канали Рамазон Холиқов, ки ман подписаться будам, барои се-чор зани тоҷика пас зад, ман подписаться шидам, ӯро ман бародараш мегуфтам, хеле видеои хуб мекард. Но бояд видеоро удалить кунад, ки мо дальше бо гӯш тамошош кунем. Як сол пеш баромадагӣ мардуме ишон дод, ки Таҷмикс, яъне Сомон Иқболов, Иқболзода мошенники рақами як аст. Мардум опять билет харида, ки видеоша қариб ним миллион просмотра, ним миллион. Мардум айби худ шад. Но бале, но як чиз аст, ки гарантия мета паданалат, мефаҳмед? Гарантия мета, ки 2000, 2500 билет бигӣ, мошина мегирӣ, бо билетот бо бозӣ мекунӣ. А ту бисёриё, о, ту мегӯ хачапек, хачапек, Лексус исе бизанам, но мошина уже давнин давно фурӯхтагиай. Боз мо як 2 минута видео мемонем. Бахши камтар маза гирифтагӣ аст, но мо кора бояд давом бидем то охира. Ниё ки як видеото мемонам, ҳазрататам гӯш мекунем, олими дин аст, ман ҳурматш мекунам. Дӯст пеши ман аст, ман яде видео кардагӣ ҳастам, ягон видеои бад кардагӣ нестам, ман олими динаш мегӯм. Ман даста қати одама салом мекунам, но бояд барои медонад хуб, ки чӣ қадар ҷавонои моро шикаст додесанд инами хел ҳаромое, ки таи юбка калон шудагиянд. Чӣ қадар бояд и устод бояд бибурояд, гап занад. Ира мардум талаб дорад, канали «Ояндаи миллат» номери телефон дорад. Бале, бояд бибурояд ҳар минуту секунд. Бале, ман шунидам, ки бисёр комментариҳо аккурат менависанд. Бояд олими дин комментария бояд ягон чӣ накунад. Ман раз навиштаистам, ну ичо мо мехелем. Модаре, ки як қишлоқ дай бепул забони англисиву русӣ дарс додесай, канал рӯй карги буд, яксад чанд нафар каналш удалить кард. Мана занг зада гирам мекунам, мегӯяд, мо оянда надорем. Мегӯм, барои чӣ? Ман мега як қишлоқ да шу кардам, айнамиҷа дар Москва шу кардам, шу ман дӯст доштам, рафтам, мега қишлоқ рафтам. Хай, дидем, ки мактаб уқа хуб нест, ман мехостам бепул ба забони урусиву англисиро ишоншон бутам. Ман мора видео мекардам, иса мега мара дар комментария аккурат кардам, ман изо кашидам, удалить кардам. Намеқаш кардам, апаҷон, наки корта, биё канал дига кунем. Ишон дошт видеоша, чӣ қадар видеои хуб, и пешрави ҷавоно буд. Дар кафанворид фалон мекунам, гуфтиян мардам, дар ҳавли даҳанат фалон мекунам, гуфтаи апам, дар мурдаи очата бовар кини, як гапо гуфта, мурда пули худ ай чӣ буромад рафт. Имрӯз бачаи маълимае, ки бачаша мега, бачаи ма ха як хатогӣ кард, ҳамаш ҳаст, як комментарио ҳаст, ман бефакталиш гап намезанам, ман қонун берун намебурам, ки бачаи ма хатогӣ кард, бубахшинаш. Мо чӣ бубахшем? Мардум талаб дорад пула, пули мардума бар бигардон. Чӣ ки бачаи тира мегӯяд, ки о хай, пул надорем, 5000 бале най банк бигирем. Апа маълима, 38 сол ту мегӯ, ман кор кардагӣ ҳастам, ман обрӯ дорам, ман президента видеообращение мекунам. Пожалуйста, якумш бояд шумо изо бикашед. Чӣ ба намегирӣ, бирай ай банк қарз бигирӣ, пули мардума битӣ? Барои чи? Барои ки банк гуфтаи пулут наметатара. Чекое, ки ман ҳисоб кардагим, уже ай 20 миллион рубле зиёд аст. То як сола 7 моҳа ман билет дорам. Мардумай бачаи намета. Ана ози гуфтаеста, ки Исоқов видеоро удалить кунам, ман як ду реклама мекунам, билет савдо мекунам, пулоро мегирам, шумо да метум, бо як фикр мекунам. Пожалуйста, дӯстон, пули мардума медодай, 70-80 фоиза бо ин мардума бо як сола 2 моҳ, якним соли дига ёки 2 соли дига бо фанду фреб бомтар и стоп намекуна. И ҳаром якум ҷоя. Барои чи ман ира медалш додагим? Ё ки моделист Таҷикистона медал, я ман медалш додам ёдама и Сомони Иқболзодара комментарияда навиштед. То биё гӯш мекунем олими дина. Марама, дӯстони азиз, намози хондагии шумо нол аст, хайри шумо, шумо наме даже бозӣ кунед, даже тамошо каданаш. Проспект мида намози ҷумъа да постоянно мегам, тамошо карданаш гуноҳ аст, пеши Худо ҷавоб медиҳӣ. Мефаҳмед шумо? Просто ҷавонои мо барои бад рафтесанд, ғуломи золотой корона шидагиянд. Мега ки бирен, ай банк қарз бигирем, мошина мебурем, мошина, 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 мега мебурем. Аки тоҷик мо як хел аст, о бача, ай сад билет ман мошин мебурам. Чи рафт, ай золотой корона гирифт, 180 000 уже ба процент задагия, хона рафта наметавонад. Ай стройка ғалтидагия, даст миён ҳама бастагия, наметавонад рафта. Пиши нами хеле одамо. Модари азиз, бахши зиёд, ман заявление пешниҳод мекунам. Ту бояд доказать кунӣ, ки ман бизи ФСБ, ман тоҷикоро депортатсия кардагиям. Доказать мекунӣ, модарҷон. Россия чӣ қадар мардуми тоҷика бад медидай, наху ту маълумати гапора гап занӣ, тура ки иҷозат додаги аст? Ту ба фикр мактаб ҳамин ҷавоноро мегӯй, баро ки мо дидесем, бачаи ёш ёш чикор кеса. Дар кор нест. Ман пага видеообращение мекунам якҷо, ки бояд тура аз ҷои кор уволить кунам, статья қатӣ, ва ту бояд пенсия нагирӣ. Так, ҳазрата гӯш мекунем. И дар қимор буданаш ягон шубҳае нест. Ҳатто ҳамун ояти Қуръоне, ки иннамал хамр валмайсир, ҳамун майсире, ки дар Қуръон омадагиай, ҳамун қимор аст, ки Худои меҳрубон ҳамин қимора мақсад гуфтааст: риҷсун мин амали шайтон, ин палид аст ва амалҳои шайтонӣ аст. Фаҷтанибу лааллакум туфлиҳун, шумо аз ин амалҳои шайтонӣ мақсад канор бесен, дур бесен, то назди ман наҷот биёбед. Вале ҳақиқатан ҳамин чиза фикр мекунем, ё намедонанд, ё мумкин ки медонанд. Қимора ман медонам, ки ҳаром ай инами қимор. Аки иниша бо мисол фаҳмидан дар кор. Мо медонем бозиёмон. Домуло, ҳама медонам, ҳама медонам, но яхе гарант додесан, ки ой, мо як таигаша як бародар бояд 20 000 рӯй кунад. Мега, 20 000 рози рӯй ки 20 000 рубле да билет бихар, билетот бозӣ мекунад, сразу мо тура iPhone 15 Pro. Ҳами 20 000 рӯй ки iPhone 15 Pro доставка, уже сразу занг мезанем, адреса мегӯ, рӯй мекунем. Мо худмон пул рӯзӣ мекунем, мекунам, балки чанд нафар мега: не, ман худам мехоҳам ки ҳамин корро бикунам. 11 нафара ман ёро бояд дафшон кунам, бояд. Ё чӣ қадар ки маро угрожать мекунанд, як чиза бифаҳмед, дӯстони азиз: ман дар Европа 24 назад хати бароца будагим, 98% нобуд кардагим. Ё дар Тоҷикистону дар территорияи Россияи Федератсия ҳастам. Пусть угрожать кунанд, и заявление пешниҳодшон мекунем. Ман барои ҳамин сахтшон меқапам, ки як чи мара бигам. И уже гуфта, ҳамун гапи бо ҳаму Иқболу, бо ҳаму оилаи ман, бо ҳаму кӯдаки ман, бо ҳаму як гап ман фалон мекунам. Яъне чике ки корманди милисаро ман намебахшам, ҷо шамён фалонш мекунем. Бара ҳамин хеле Тоҷикистон меё, мега ҳамаи самолёт фалонум мекунам, биё Тоҷикистон. Ту худ рафта метавонӣ Тоҷикистон? Ту худ рафта метавонӣ Тоҷикистон? Ту мегӯй, ҷо та медонӣ, мисоқуфаю ҷои мара ту медонӣ. Ту мегӯй, ҷо та шом, ту худ ҷои мара ҳама медонӣ, ҷои мара ҳама медонӣ. Ту ҳам та телевизор як ҷояк бибро. Ту мард агар дар ҳаёт бошӣ, тари гап мезанӣ, ман фалон мекунам, ту мара намедонӣ, ки аслан ту як мусор одам ҳастӣ, мефаҳмӣ? Ту як мошенник рақами яки тоҷик ҳастӣ. Ту мефаҳмӣ? Ту раиси гӯшкида, ту мара қасам хӯрдӣ, ки хонаам ҳаром, ки ман дар байни як сутка пули апама мезгаронам. Но апа мара гӯш накард, ки апа ман камтар хатогӣ кард, я бо хатогӣ кард. Ту угрожать кард, ки видео мекунӣ, мепартомад. Мара фан кард, бо хештавош ай Тоҷикистон биромад, бахшиш пурсид, гуфт: ман дарш мехоҳам, қати гап занам. Вақте ки қати ман любойта кор мекунӣ, ман юристи бепул. Вақте ки ман шуморо гарант метавам, ки пултона метавам, вақте ки ман ай чанд хаша гирифтам, ай любойташ дигарша, ман хидма кисаи худ месупорам шумо, ман гаранти метавам, мефаҳмӣ? Ман медонам, ки метавонам гирифта листиёма. То мои май апаҷон ягон синами телефонта намегирӣ. Вақте ки ман гап задам, аму 55 0 яхе 85 0 гирифтем, телефонотон чор нида буд, ки апа мега, ман иҷозат надодам барои хоин мондан. Охи, ту байн Иқбол да мемонам, се нашуда, дигар дигарша. Ту мошенник, ранг наму мошенник. О, не только барои миллата экстремизм, терроризм, о мошенникан. Пули мардум чӣ хел ки ту мегӯӣ, ку ваъдаашон метин, ҳам хеле Иқбол, яъне чӣ мега: пул рӯй кунем, мо як бало кунем Тоҷикистонда, пул рӯй кунем, мо як бало кунем. Боз се нашош мебурам, мо мерем, мекафонем. И поли худай, и одам поли худ чӣ хел ки ман Иқбола мебурам гап мезанам, ирам гап мезанам. Поли худ. Гапи мо ҳам буд ки пули модарам мета, меброя, ай мардум бахшиш мепурса, даже очашам гуфтагӣ буд. Бахшиш мепурса, меброя кор мекунад, 3 моҳ то 7-8 моҳро мардум иҷозатш метаванд ки биброя кор кунад. Ки ман ай хона баромада наметавонам, ман ай хона безор шудагӣ ҳастам. Ай бо и гапзан буда. Ман зану фарзандама надидам. Тра садқаи зану фарзанд ка тра зиндагӣ ҳалол нест. Фаҳмида? Ҳаром. Е мр ба уруста. Чорт. Модарҷон, хафамон кардӣ. Модари азиз. Иси гӯш кун. Пула ката ката роид кардӣ, або нагуфт мо ҳамун оле ки моро хонагӣ омедон, агар 10,000 зиёд дорӣ ки сразу як ҷо пула. Нагуфт ки бачаам бас ки мактаб рафтан, ҳар гапот гуфтан. Кормандо рафтан ки имрӯз бача гуфт як корманди милиса рафт ранг қишлоқӣ гап зад, ӯро ман медонам дар куҷо кор мекунам, куҷо дар зиндагӣ мекунам ва бо ман фалонш мекунам. Ҳаст запсохе. Не ки ман када натонистиш. Хола. Бо дальше рафт, ина бо рафтесай. Бо ин на бо ба наздикӣ бозӣ мезгарона ёдам. Ёдам бо бозӣ гузарондания. Бо билет мефурӯшад, бо ҳамин бо гум мешавад 3-4 моҳ дигар. Бо мебурояд, бо ҳамин кор. Э мардам, чӣ қадар шумо содаед. Назгаронишон дафт мешаванд ино. Накунем бозӣ, дӯстони азиз, ҳаром ай. Бозӣ ҳаром аст. Туро намоз хондан дуруст нест. Туро хайри ту дуруст нест, дӯсти азиз. Наму чизе ки мебурӣ фарзандота сер мекунӣ, ам пуле ки мебурӣ намедонам мошини, ӯ ҳаром ай. Ҳаром ай, ҳаром. Та ислом гап мезанӣ гӯя хела. Ҳаром аст. Ё ҳароманд, лицора нигоҳ ки ҳаром ай. Ай худа нигоҳ ки шидаги ай. Ҳастан одамое ки биёсо қуфои як чупа-чупси ма дели таҷикистон бутемаш зеби фучидани бумби бум дорад. Чупа-чупс. Ну, ма ин корро чӣ намекунам. Я дани хаш тир мехӯрад. Я бор уже угрожать кард. Чӣ гап не, бо мон бикун охи. Бисёриаш кардан чӣ шидан? Ҳазрата гӯш мекунем. Мисол ҳаром ай, не ки мо ин чиза медонему. Агар ба шарти дониста ҳамин кора кунанд, бале ҳамун калимаҳое ки мисол бо худи ҳамро ба бисмилло оғоз кардану ба иншоалло сар кардану ин чизҳоро дигар дар даруни истифода бурдан тамоман ё мумкин ҳамин чизҳоро барои он истифода мебаранд ки хайати мардуми мо ки аз бас ки бисёр ҳамин мусалмонанд, диншонро дӯст медорану ҳамин калимаҳоро ки дӯст медоранд, шояд ҳамин ҳам ранги як хокпошӣ бошад ба чашми мардум. Маблағи ба даст меовардагӣ ҳалол нест, якум. Дуюмаш ки ҳамон қасамҳое ки агар мехӯрад, ҳолон ки мисол ман рости ба ҳамин чизҳо қад таваҷҷӯҳ надорам, мешунавам ки ҳатто мегӯяд дар ҳамун дарунам, ҳамун дар ҳамун конкурсам мақсад бо ҳамтарин найрангу ҳилоҳо ҳаст ки ҳамун чизҳое ки асосиро бале, домло, бале, дӯст пешивар, домло, гӯш мекунем. Оли на бозитон нашида, кам-кам эфир кунем, бинем, хай кунем. Салом алайкум, не бародарҷон, билетомо ягон 30% мондагай. Ҳамрӯз аксия кардем бародар, кадоме ки 200,000 билет мегирад, Астраҷи подарка бо билетош бозӣ мекунад полни. Уже Астраҷи, Астраҷи 4 нафар дар фурӯхтаги Астраҷира. 4 нафар дар бозӣ меса ки кай бозӣ буд, ман барам Астраҷира бигирам. 1 сол 2 моҳ ҳеҷ кас Астраҷира надида. Ин охи бародар рӯй кард охи 22,000 сомонӣ. 22,000 чанд ха сомонӣ. 1 сол пеш ман мондам видеои 18 минута мондам. 1 сол пеш чӣ қатъи гап задагӣ ай? Ҳамза мондагӣ нигоҳ кун. 1 сол пеш ки Астраҷи. Ман гуфтам ку Астраҷира 1 сол пеш мардум фан карда бо моҳи майда ай байни сол мезга бо ҳам Астраҷи, бо ҳам Астраҷи, бо ҳам Астраҷи. Ҳол ман занг мезанам. Одаме ки мо ҳазрата гӯш мекунем, баъд дальше. Астраҷира чанд нафар фурӯхтагӣ? Апа ман ҳамун Астраҷира фурӯхтагӣ аст. Апам данем. Гӯш мекунем дальше. Самаи билете бо дар бозӣ иштирок мекунад. Оли на бозитон нашида, кам-кам эфир кунем, бинем, хай кунем. Салом алайкум, не бародарҷон, билетомо ягон 30% га мондагай. Ҳама ҷода 30%, ҳама ҷода 30% билети мондагӣ будай. Фақат дашира гӯш мекунем. Мақсад дар ҳамун конкурсҳошон бо ҳамун ба дастҳои мисол ягон нафарҳои алоҳида мераса гуфта, дар ин фиребшонам ҳаст. Ҳатто дар ҳамун дақиқаҳое ки дар ҳамин вақте ки дар ҳамин сарф мекунам, ҳамун вақта ҳам ҳатто пеш Худованд албатта гунаҳгорам, ки вақта ҳатто нодуруст гузарондагиам. Бале, сад афсӯс, сад афсӯс. Занг мезанем як одаме ки асраҷӣ ваъда шудагӣ. Гӯш мекунем. Салом алейкум, бародар. Эфир даем, бародар, вақт дорем як ду минута. Гӯш кист, э зинда бошӣ, зинда бошӣ, бародар. Бародар, ӯ видео ки шумо мара рӯй кардем, илтимос мекунем, тари одамо мо лаънат пурс. Лаънат ба падар модар ки фарзанд ша тарбият дода нест. Ишру шуд, бародар. Барои астраҷӣ ягон гуфтанӣ ҳастӣ, бародар? Бозӣ кардем, шумо астраҷӣ ваъда додагӣ буд, мошин ваъда додагӣ буд, дусад чанд ҳазор рӯй ки мошин мегирӣ. Бале. Гап за, бародар. Айбай чанд қад гузашт ки то ҳозира ту мошина гирифта натонистӣ? Эфир даем, бародар, эфир даем, бале. Ассалому алайкум, мардуми мусулмони тоҷик. Ака, бале. Бале. 2023 15 сентябр ман сириаз баромадагим қатъи давлатӣ. Бале. Айма 270 ҳазор рубл гирифтагӣ, як хондаи санъат падарка гуфтагӣ, бале чанд қайза папалан гуфтагӣ. Ин мара манами як сол гиза, дуюм сол шандора фиреб карда гашта. Имрӯз пага, имрӯз пага, фақат ҳамин сообщение менависа. Телефонро намебардора. Як бор вай мардак шава телефони мана бардора, вообще намебардора. Вай валоҳи қасамам гуфт, занталоқам гуфт. Нами гап ростай, бародар. Бародар, як минут, як минут. Барои занталоқ. Ман запис намекунем таи корора. Нами гап рост аст. Ман запис дорам. Дар вақте ки 8 рӯзе ки ман қатиш гап задагим, хушу фаҳмондагим, роҳи худ шундагим, 36 бор, 37 бор ба занталоқ қасам хӯрдагӣ, ки 24 соата ман чира метам, пули апам метам, пули апам метам, пули апам метам. На, пус марамат, бародар гап зана. Гап за, бародар, бахшиш, гап за. Шумо заявление навиштагӣ нестем. 83 ҳазор вақте ки дод, вақте ки мо видео кардем, баъд пула додед, бародар. Мардак ворӣ, бародар. 8 май 8 май 2024 худатон гап задем, анаркуҷа гумад 83 ҳазор дод. Дига аз таниш 187 ҳазор мондагӣ, кориш фиребкунӣ. Ҳамин имрӯз пага, имрӯз пага та гашта. Ман то ҳозира сабр кардам. Та гуфтам хай бача қарздор шудагия. Он рӯз ҳамин охирон голишо ман худиста роӣ кардам. Баъдам гуфт ки ман нависта будам, бародар бардор телефона, ранги мусулмон ман дар ту гап дорам. Ман дар нависта чӣ мегӯӣ? Ман фақат телефонро бардор, ман қатъи ту гап занам. Ман дар нависта ки сума аюб гир, ман дар дигар занг назан. Ин гапаш ба ман гуфтам гӯш кун, ман сума дар ту додагим, аюб ман чӣ кор дорам, ман ай ту мегирам. Ин гапи ман да охирон галасаҳоиша ман худи дар роӣ кардагим. Вай мара қурати кардагӣ, ман ира намебахшам. Ин бумра ман кафаниша мегирам ай танаш. Бародар, ин бумбра, вой гуфтам ман хума мекушам, ин бумбра ман тобутча меқапам, ина тобутча ира чи ҳеч ҷангзаша мекунам. Ира мо тобутча намемонем бардорам. Мо ин гӯш купон, ин мара қатъи хояш ҳақорат менаву ихе мекунам, то ҳозира сабр кардам, ман гуфтам хай тоҷики худи мо. Ман дар ин предупреждать кардам ки э бародар, биё ҳамин як хушрӯ гап занем, телефонро бардор, ман онҷо муроҷиат накунам. Бале. Ин вообще ҷавоб намеда. Имрӯза рӯза мега ки вай хояи мана мегирию, ин гап шавӣ, ман голосоша роӣ кардам худатам. Бале, бале, ҳаст. Ки мо бисёр модароро ман ҳурмат мекунем, бале. Ман нав шинавидам ки бачаи муаллима, э муаллима не, садқаи номи муаллима шава, модари ин садқаи номи муаллима шава. Бале, мардум гиря мекунад. Ин ҳамин шири инсони, ҳамин шире ки муаллима кати калон шабоша, ин налат ба ихе муаллима. Бо муаллима дастгирӣ мекунад бачаша, бо мара мебурад, видеообращение мекунад, ай президент, ки бачаи мара ҳар кор кесад. Ин паки ҳароми налатӣ мада гуфта, ваъда кардагӣ буд, ки мана мошина метим. Мада ин гуфта, ман сум надорам, бародар, голосота смс баста. Ман гуфтам, банк гирифта метиям, мана гир ту гу, ҳами ҳафта бозиам мегузаронам, мошина ма дар ту метиям. Мана як сол буд, чу дуюм сол чанд дорам. Ин агар мардак боша, номи мардакӣ дошта боша, ман як сол шуд, ина гуфтан дорам, ки биё встречи буроем, ман тра бинам. Ин встречи намебура, ин мардак неста. Малаш мана голосамон мара ҳақорат кард, чима мара мегирад, дар чор мемонам. Мард неста, ака, мард неста, мард нест. Агар мардак бо, вақте ки мара ҳақорат кард, чорни намемонад, дар канса гапша мезанам. Гирифта мара ҳақорат карда, ӯ мегирад, дар чорни мемонам. Ман адреси хонашам фаҳмидам, агиҷо дагишама то ҳозира намекофтам, наиси кофтам, ёфтам. Ин барои ҳақорати кардагиш назди қонун ҷавоб мегӯям. Ман гуфтам, ки ва давлати мо бесоҳиб нест, дару дарвоза дора. Гуфтам, ин гапи ма ба ин гуфтам, ки проблема нестай, ана проблема нестай, назди қонун раиса ҷавоб мегӯям. Конечно, бале, бародар, бале. Ин бу бачаи муаллима буда, очаи муаллима буда, э садқаи номи муаллима кунад ҳамке модар. Бале. И пати налати мардак боша, ва Москва боша, ман то 15 октябр Москва даем, биё қати ман встречи бироям, ана мардак бугумина. Не, бародар, ҳеч хел намеям мо ира, бародар. Ман худам биё Москва, ман худам пешат меём, бародар. Чизе ки мегӯм, корро мекунем, мо ира бояд баре маҳкам кунем. Бо и бародар гуфтесае, ки аю видеоша бигира, мара мардум билетҳои мара бихара, ман пула бигири, мардум да бутум, бо мардум ягон гап бугум, бо дальше кор кунем, гуфтесай, мефаҳмӣ? Ва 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 иқа камбағала, иқа бевара ғам дод, бо дальше мехоҳад, ки бо Ози билет савдо мекуна, ба гуфтаи 26 000 савдо мекуна, бо мебуран ау пирои ҳаромхӯрои дигараш рекламаш мекуна, 26 000 савдо мекуна, пули шуморо бо андак мандак мета. Бо мардума гуфта, ман хачо ба як гап мезанам. Э бародар, ман намехоҳам, ки ҳазор ҳазоро шаҳрвандо зидди ҳукумат боша, бародари азиз, ман намехоҳам. Мера и соли навадин ҳами корош нест, аиҷа наҳзатиш, бародар, аиҷа блогерош. Ман хатар дидесам, ман хатар дидесам, бародари азиз. Буз давлат бигира, ҳукумат як чораш бибинад. Садқаи номи миллати тоҷик мешавад. Бигира, чораша бибинад. Нома сомон буда, э садқаи номи сомон шава, э. Ман фалон мекунам. Падари ин налата. Э, дар падари зоянда ин навлат, мефаҳми, бародар? Э, гира кесай, бародар, мардум гира кесай, мардум гира кесай. Конечно, гира кеса. Ман бовар кини, акаҷо, боз ман документои рӯй мекунам. Ман як сол шид, ман банкда кредит споридан дорам, 1375 сомон. Як сол шид, ман кредит споридан. Маълима. Вақте ки бачаи ман дар больница буд, видео роӣ кардам. Ман гуфтам: «Э мусулмон, ман бачам больница, операция, таги операция, суратоша роӣ кардам, видео роӣ кардам.» Ман гуфтам: «Иқа ёрдам ки, суми худам ман бачама лечение кунам.» А дар налати ҳайвони ай хар шуда, ки ҳамуҷа Худтик шудаги. Бача ман сумаша хӯрдаму ай бачаш касала, биё ёрдам кун нагу. Ин налатия. Бале, бо Исоқу Фаюб ҷа гунаҳгор. Бале, бародар, ман пеши меом, Москва меом, ба қарибӣ насиб боша. Ман яди се рӯза омаданиём, пеши меом, бародар. Чизе ки ман мегӯям, яди се қоғазак дар подпись мемонӣ, бародари азиз, мо мерем. Ман ракием, бародар, як нотариус медурем, бародар, расходши айма, бародар. Ман як қоғазак менависем, мети, бародар, қатиди як пила чой мегирем. Ман, бародар, идам мехоҳам, ки пушти панҷараш баром, ки дигар ғам ната мардума. Э бача, мард. Ман мехоҳам, ки ҳамхалара ҷош ку, ҳами зиндон шавао, миллати тоҷик иқадар натиям. Биё, ака аю, худо ишоро насиб карда боша, встречи кунӣ. Ман смсоша ҳамаша нишон кард, то сум гирифтана чикор кардагия. Бародарҷон, акаҷон, бародарҷон, акаҷон, то сума гирифтана. Ин Муҳаммадиқбола гузарондагиай. И Муҳаммадиқбол 1% ин нестай барои мошенник будан. Падари ҳама ки налата. Дай падаршон, эй, ҳазор бор раҳмат, бародар, ҳазор бор раҳмат. Ино мардак боша, мардак боша, ман мардакона слова кардам, ки бародар, биё встречи кунем, ту мардак ном дорӣ, ту биё қадима встречи кун, ма тра ҳусни ҷамоли тура бинам, қурбоқа кала. Чиленбек, бале, бале. Кала ранги қурбоқа шуда, беномус. Агар ку одам номус дошта боша, барои семьяш, барои очаш, ман барои очам ҷонама фидо мекунам. Ин садқаи очашаги, очаша руфтодегара мардум ақурат менам. Гудакоша дар кафанворишон ақурат мекунам. Ой, худ бародар, ҳичи, дӯсти азиз. Номус надора, хеле очаш ки хеле бачаш ба чӣ мешавад? Ой, мебинем ку видеообращениеша, мо интизорем, мо бикунем. Охир ма ариза менависем, ман хотириш дидам, то дина то намедонам, ман хотир дидам модарша, ман комментариёш архив мондистам, ки набинам, барое ки канали ма дар назорат ай, чӣ хел Россияра пас мезанам, мара ҳашт гап фириста, ман намехоҳам, не ки ма видеообращение мекунам, пожалуйста, пага ма видеообращение мекунам, ки ту аҷои кор бубурӯ, ки ҳичи, ҳичи накарда. Бале. Ҳеҷ ғам наметепра, лекин вақте ки бини сума мегира, налатиё мехӯра, бечора камбағал чикор мекунад? Патентиша супорида наметавона, регистрация карда наметавона, ана ӯ бечорара ба ғам метиҳад. Аҷа ки виноват? Бачааш не ки иҷода ма депортатсия мекардам, ма ӯ одаме ки шаби дуроз ма дар хизмат ҳастам, ман мардума депортатсия мекардам, мефаҳмӣ? Хай, видео карди, бачаша тамошо кардӣ, худат занг задӣ, қаҳр кард, гуфти: «Аюбҷон, ҳамаш хуб мешавад». Ман гуфтам: «Ман парво надорам, мана Иқбол корое кард, корое кард, ӯ дигариш дар Қирған чӣ корое кард, ман чикор, ман чикор кардам?» Ҳечи не, бародар, инро худо бизанад, қонун қонун аст. Ну и чо? Ха, дидӣ, бародар, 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 намирӯз занг задӣ, мара насиҳат кард, ки бачаҳо хафа наша, мо дар чӣ кор мекунем. Бале, ман то охира мерам. Диди, муаллимара бача чӣ тари гап мезанад, диди, охир тарбияра. Гӯш кардам, ман гӯш кардам, садқаи одамгарӣ шавава. Гудакта фалон мекунӣ, гуфтаги, гудакта фалон мекунӣ. Дуюм сол шандора иқа суи мара гирифта, ман кредит меспорам, ӯ мара мебуроя, ихе ҳақорат менаву, бо мегира, чор мекунад. Агар ман аз як инсон як рубл қарз дошта бошам, извинение мепурсам, ки бародар, бахшиш, аз ту қарздорам. Ин бо мегира, мара ҳақорат менаву, мегира, дар чор мепарта. Мардак ҳақо мешавад, мардак ҳақорат кард, дар канса ҳақорат мекунад, встречи мебурояд. Ранги занак, ман Қазоқистонда, ман дар Россияда, ман Тоҷикистонда, ту мард несте, ту мардак бо чи адреста бугу. Як номери 29 29 ба занг задам, як кара гуфт, ки ман Люблино дагу. Ман гуфтам: «Биём, қатита встреча кадам мехоҳам, гап нест». Айгу рафтам Люблино, да чоқу хӯрдам, онқад занг мезанам, намебардора. Ин мардак мешид, ҳамунҷа мебуромад, қатима встреча мекард. Бале. Ман ина намебахшам. Давлат, давлат ҳаст, давлати мо бесоиб нест. Ман то 15-уми октябр Тоҷикистон мерам, ин ҳақорати карда ишто, ин ҷавоб мегиҳад. Охай, биё, тоҷикистон во мехӯрем, бародар, 15-ум намерай худа. То 15-ума ишоно кором бучавам, ман то 15-ума Тоҷикистон мерам. Ман рафтанӣ набудам, барои ин ки мара иқи ҳақорати кард, барои ман мерам, ки назди қонуни ҷавоб диҳам. Ман як видео кунаму мардум фаҳма, ин налати ҳаром машине ки номери яга фаҳма. Бале, як Иқбол ду шид, Иқбол ду як аз падари налат, падари ҳамхел фарзанде ки худо лаънаша. Бисёр мара имрӯз сахти бад рас чӣ кард, бародар. Бародар, зинда бошӣ, бародар, телефон. Ту мебурӯю ба қасам мехӯрӣ, ба оча қасам мехӯрӣ, э, ту ай оча, як чашми таҳуи ту нигоҳ. Хай, биё, бародар, мо Тоҷикистон даво мехӯрем, мо Тоҷикистон даво мехӯрем, бародар. Ҳамаи расходи раҳ, Душанбе, обед, заявление, ҳамаш ай худи мака. Ман мехоҳам, ки нами лаънатӣ. Камада чи ғам мекунам, ман 10 соат Душанбе ждать кардагима, смсша имри роӣ кардам. Бале, ҳамаш 10 ҳаст. соат ман Душанбе да ждать кардагиме, ту трубкара як карат бугӯ, ки бародар, нашуд, ранги издеваться намегирад. 20 ҳазора гирифту вай проблема дошт, вай кудакош гишна буд. Гуфтаи акае ки Фарух ай ки вай дузаха оташша хӯрдан дора, оташи дузах не, хояи мардуме хӯрдан дора, семьяш қатӣ. Бале, авлодиш қатира, авлодиш дастгириш мекунад, дар хона авлоди очакиша дар ҷо ба ҷо авлодиш қатир. Ман адреса ёфтам, ана астрабия чихе ки алда кегам бачара бо дидӣ, чӣ мегӯяд: «2000 сомон мада парто, ма Проблема як Ленабод рафта мепа э номуси тара гире, садқаи мардгарӣ шавӣ. Дилам ба оилааш месӯзад, бародар, бародар, дилам ба очааш, ба додараш, ба апаш ҳеч намесӯзад. Дили ман ба оилааш месӯзад, ки бовар кунед, хоҳарак ранг шумо имрӯзо занг мезанам, ба худо гирам мекунам, мегӯям, хоҳарак хафа нашед. Хайр, чикор карда? Ҳамин тоҷик мо фақат зан, кӯдак, зан, кӯдак, зан. Ман чикор дам? Ҳайвона худаш ба наказать кардам. Ин садқаи семья мешавад. Агар семьяша ин фикр кунад, иқа мардум азоб намедиҳад. Одаме ки семья фикр мекардагӣ ва падар модарша фикр мекардагӣ, як одам озор намедиҳад, ки ҳами налатӣ набиёрам барои падарам, барои модарам налатӣ намеёрам, мега. Одам мефаҳмидагӣ, ин садқаи семья мешавад. Қурбоқада ки духтар дода, ки Дилам месӯзад, ба дилам ба очааш, ба отааш, ба додарош ҳеч ка намесӯзад. Дилам ба ҳамон хоҳарак месӯзад, бовар кар. Э, ба худо қасам мехӯрам. Ютуб омада, комментаришта менависӣ. Агар честно бозӣ кунад, вай комментария менависӣ, удалить намекунад. Ман комментаришта имро навистам, автоматически удалить кадаиста. Ту мардак боши, удалить накун, мардум бина, ту налатӣ чӣ хела одама. Падарналнатӣ, дилам месӯзад, ака, ба худо. Ҳами ютуб хатиҳои бисёр навис дорум, мехоҳад, ки спонсорӣ кунад канали моро именно зидди экстремизм, терроризм. Бародар, ма ваъда додагим, ки пули тира агар натам, ма маҷбурум хидмат бутам. Дилам месӯзад барои шумо, бародар. Ма медонам, шумо ки ҳастем. Мо то исонда во мехӯрем, видео мекунем, як як пила чой мекунем, видео мекунем. Хеле аст, бародар, мо то исонда во мехӯрем. Ма ҳама чиза розием, ки ин барои ҳақорат кардагиш ман мехоҳам, ки як бор И бародари азиз, чӣ хеле ки имрӯз видео монуку, як корманди милиса рафта, очаша хай гуфта, ки бачадам ҳаромай, қарз карда. Ман ура ҷоша ёфтам, ҳама ҷоша ёфтам, уҷида кор мекунам. Ура як қишлоқӣ. Хай, мо бисёр чиҳо ҳаста, чӣ хел прокуратурара, чӣ хел айноми ки гап зади, ҳамаш ҳаст. Не, мо фаҳмидем, мо, бародар, аки чӣ хелай, мо мехоҳем, ки бисёр чиҳоира бо як делаи дигам бикунанд, ба ягон статьяи дига, бародар. Гӯш кардам, мега, ки ба қишлоқия мега, ба қишлоқи одам нестам. Муҳтарам ҷаноб олӣ гуфтае, ки қонун барои ҳама қонун аст. Ва чи, ба қишлоқи одам нестам? Шаҳри одаму қишлоқи ҳайвон аст. Хай, тай мега, хай, ҳа, мега сар. Вай налатӣ ба ки ақл набоша, ба он ки мегӯяда. Хай, бародар, тай мекунем. Ям бачаи маълима вот мегӯем, о, барои чи кӯдакои мо аккурат ки исон ишиша? Вот маълимо, барои чи кӯдакои мо меоянд иҷадаво, ҳар кор кард исан зидди Россияи Федератсия? Вот барои чӣ, вот барои чӣ. Барои ки маълима ҳам устода худаш, ки бачаш ҳамкала вай талабашам ҳамкала шуда. Бале, бале, ҳазор бор сад ҷаҳон ташаккур, бародар. Мо во мехӯрем, просто як пиёла чой, бародари азиз, баъд душанбе да мо во мехӯрем ҳамаша. Ман меём, бародар, пешад як. Налати ҳаромам бироя, ачони мана гира, буга, ки встреча мебироям, ки ман любой точка ба розием, ки ман мехоҳам, ки қати бояд як встреча кунам. Ман бо мегӯям, ки вай мурама, кафаниша мегирам, кафаниша дар сума высока мегирам. Бале, ҳақ дорӣ, ҳақ дорӣ, бародар. Вай суми мара чиланка хӯрдагӣ, 187 000 суми ман истода. Ман вай айбанк гирифта, вай ба додагӣ, вай хуш курсия медонам. Нами як минута видеообращение гирам, як видеообращение, ки модарша тамошо мекесай, ӯ навиштагии ӯ ба хотири мақомото, ма мехоҳам папка рафтесай, як видеообращение, ки модари азиз, мо ай банк гирифтагим, ту бачата дастгирӣ мекунӣ, бира ай банк буги, пулои моро бите. Марамат гӯшт дорад, бародар. Ям ҷа як видеообращение, ки видеои мара ҳамаша комментария навиштесай, бародари азиз, илтимосат мекунам, ҳамҷа бугу, тамом, ҳамиҷа бугу, ки бира ай банк ранг мо қалб буги, пули мардума бите. Як сол шин ма банка сум меспорам, ваям рава ай банк сум гира, пули мардума теа. Бале, ба ҷои қатима хашу гап зана, бачам. Налатиба чанд карат роӣ карда коғази банка. Ҳозир ма дар очаш бошам, ма дар очашам роӣ кунам. Ма ҳар моҳ чанд сум дар банк сум меспорам. Бо мо процентошам мегирем, талаб мекунем, бародар. Мо процентоша талаб мекунем, компенсатсия талаб мекунем, бародар. Ман худам менависам, бародар. Гӯям, вай проблема нест. Бугӯям, ки вай давлати мо бесоиб нест. Бугӯм, проблема нест. Проблема нест. Мере менависем, дӯстон, чимия, ту ки, ту худат ма ку намедонӣ, ма ки, ма вай мекунам. Ҳамон эфирда, эфир замон мардум фаҳма, ки чӣ хела вай суми мара хӯрдаги, бо мара чӣ хел ҳақорат кардаги. Чӣ ки, бародарам, як бародар рӯе ки барои ки мо ҳар минут секунд навиштаистам ва рӯе ки ман бумонам, озӣ майл, бародар, 20 минут шид, зинда бошем, мо вомехӯрем, бародар. Может быть, рӯзои душанбе, сешанбе ма Москва да мешавам, миём пеши, як чоя, кофе, майлаш, бародар, миём пеши, бародар. Чӣ ки амра як борида ма дар рӯи ки срочно амра рӯи ки ма да як борида срочно рӯи ки я иши чишки переводчики ози срочно. Бале, бале, дӯстони азиз, ман до конца мерам и Иқбола гузаро. Нумуша чӣ модаги будем? Ман имрӯз успел накардам, ма заҳират мурдеса. Нумуша чӣ модаги будем? Ира номи ира мо Сомони Иқболзодаш модаги будем. Сомони Иқболзода чӣ хел бо мардума ҳақорат мекунад, ман гӯш карда будам. Бовар кунед, ина роҳӣ кард, бо мардум пул гузаронагия, бо пул талаб мекунад, ҳақоратш мекунад. Керма буромади дааю буром хай ҷавоб шабутун, керма буромади дааю буромади, хта реклама кардӣ. Усузи ҳақорат безебай, барои Ютуб удалить накуна. Бачаи малима, бачаи малима, бачаи малима, позор. Дӯстони азиз, ман намегузорам, ки ҷавонои мо барои бада бираванд. Ман намегузорам, дӯстони азиз, хатар аст, хатар. И бародар ман ором кардагӣ ҳастам, қатъин кор кардеса, ман ваъдаш додагӣ ҳастам. Ҳамиод мебура, якам мегӯяд: бирав 5 сол пишти панҷара, пишти ки, пишти як калаи қурбоқа. Ман намегузорам. Ман гуфтагим, ки мо бесоҳиб нестем, мо мерем. Инами бародар ё иш дигар, дигар, дигаш як гап мезанад, тамом. Шумо ҳамина мехоҳед, модар, ту ҳамина мехоҳӣ, ки инами бирава, ки гудакш касала, банк қарза, дар чизи ғазб любой гапа гап мезанӣ. Мебура, як мақомот ҳақорат мекунад, ки ягон чиро ҳақорат мекунад, чӣ мешава баъд? Чӣ мешава баъд? Ман намегузорам, ки фарзандои и каса, фарзандош гишнав, ташна, ё ки бародар бирава 5 сол, 6 сол бишина. Ман ина намегузорам. Но бачаи ту бояд бишина, бачаи ту бояд 3-4 солак бирава, ҳукумат дарсаш бита, бибурад, одам вори зиндагӣ кунад, угрожать накунад мора. Як заявление дига аз ман аст. Мо ҳама каса мешим, уже шаш нафар шидем, ҳатман ҳафт нафар. Мо бесоҳиб нестем. Чӣ хеле ки якам мегам, ман пеши соҳибон мерам. Конечно, мо соҳиб дорем, ку мо бибинем, ку мерем МВДш, мегим, намедам, таид мекунам, ку прокуратураш бурем. Айдисон чӣ мия бирем, нохи ман ҷавоб метам. Ин қакадин айдисон чӣ омад, ку мара қапам, биравам, бо ту мара меқапӣ. Ту ҷои мара биё ба ман бигӯ, ту мардӣ, яки ту имрӯз мегӯ, ки биё во бихӯрем. Ман намегузорам, ман намегузорам, ки ягон кас 307 пишти ти лаънатӣ, пишти ти шоҳ пушн дар як минут 300 000 бор. Ман мехоҳам, ки пишти ягон шаҳрванди моҷире, ки меҳнат кардаги, алламош мекунад, ки пул лаънатӣ, ту мошин гарантия додагӣ ҳастӣ, бубуроя ҳукумати ячи бика. Ман ира намегузорам, ман ира намегузорам. Хорошо, ман маҷбурам кисаи худам пулшон бидам, маҷбурам. Но ту бояд пишти панҷара бирай. Ман талаб мекунам компенсация, чи проценти банк спояга, қувватош ҳамаш аст, ама ҳамаш аст. Уже се папка пур шуда газета ҳаром, се папка мо я пешниҳод мекунем. О қаршо мекунад, ки дар розыска чӣ ба намегирам барандаш, ки бо бозӣ гузарондания. Марг ба твори ҷавонмарда, марг ба твори марда, бохта мард ҳисоб мекунам, ман фалон мекунам. Боравтария мактаб дар пеш директор, директорика, ки маълимо рафтан дар директори чи гуфта натонист. Тария зидди шаҳрвандон накар, любой хел бирем, ман мекунам. Када наметонӣ, бисёриша дидем, ки мекунам, мекунам. Намо мерем Тоҷикистон, ту бира Тоҷикистон, ман тура фалонат мекунам. Мерем ина и 15 бира, ман может ҳаштум нӯҳум ҷашам, мебинем, бо видеообращение мекунем мо. Ман против ҳастам, ки пеши модари шумо рафтагиам, пеши хештавор, ман против ҳастам. Ну чӣ кор кунанд дига мардам? Хай, мераванд, ки ба хубӣ пули моро бар бигардон. Хай, тоҷик мо ҳами хела ба ҷои амнияти МВД дигар кабинет бурои пеш. Хай, чӣ кор кунем? Як 3-4 сола ҳама хуб мешавад. Марҳамат, барои апам ман як чӣ мемонам. мара. Ман юрист ҳастам. 2 солу 3 моҳ мешавад. 50 000 подписчик, 58 миллион просмотр, 4,5 миллион комментария, 21 миллион мардум тари чӣ кардагиян, рой кардагиян. Иқбол зад, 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 зад. Ҳусейн Ашур ҳар рӯз угрожать кесай. Ман як минуси мара наёфтам. Шумо мегӯем, ки туҳмат кардеси Исоқофаю. Ҳамаш бо факт, далел аста. Ман барои защитаи худам, касе ки мара муроҷиат кард, ман сразу мегӯям, ки бародарони азиз, ман барои худам бояд якам такак кор кунам. Акаҷон, мо тура боварат мекунем. Бародари азиз, чӣ кор мекунем, бикунӣ, ҳукумат кӯз чораи ёра бибинам. Мо бесоҳибем. Ку соҳибои мо? Исоқофаи ба маҷбура бигира, кор кунад. Гимарои мада ҳафт пуштма дар кор набуд. Мардум зидди ҳукумат хестесай. Уже 2-3% хестесай. Мо хаб кунем. Як сола байн бизгара 6% мешава, 2 сола байн мезгара 12% мешава. Ман намехоҳам фарзандои ман ранги ман муҳоҷир шава. Ман ина намехоҳам. Ман инҷа хатар дидесам. Ё маё. Ман гуфтам, ки ту ҳам бачае ки нести, қарзон кардиям. Туро отчестват Иқболзодай. Мошенник. Э мурай руста. Кафанхӯр. Э мардум намебахшад. Намебахшад тура. Ба ҷои хушрӯ биёем бишинем, ки мардум тура 8 моҳ вақт додан, не, неки набаро. Ман мекунам. Ки як видео ки ман се видео мекунам. 100 видео кадам мегӣ. Ҳам очаи тура, ҳам муаллимо, директор чӣ мегӯяд ба ҳамин видеое, ки ту мекунӣ? Чӣ мегӯяд амура? Талабош чӣ мегӯяд? Директор чиш мегӯяд? Ҳамсоё чӣ мегӯяд? Чӣ мегӯянд очаи тура? Отата чӣ мегӯянд? Чӣ мегӯянд? О, мега, муаллимам бачата тарбия надодӣ? Оҳ, муаллима бачата тари будай. Оҳ, муаллима бачати тари будай. Гапои ту задӣ, эй лаънатӣ. Ту медонӣ, чӣ гап задиси ту? Хруша. Чёрт отпущенник, козёл. Модарҷон, нанавис ҳарчи. Ба худо, комментарро ҳуй мекунам, проблемат мешавад. Ман намехоҳам. Ман модари тоҷика нағз мебинам, дӯст медорам. Ман намехоҳам. Ну наки корота. Мо мехоҳем, ки бачаи тура куни тюрьма барем. Мо мехоҳем, ки бачаи ту бояд бишинад. Тарбия бигирад. Бачаи тура ай тюрьма салом гуфтесам. Бояд бачаи ту одам шавад. Одам шавад бояд бачаи ту. Ман намегузорам, ки мои дигар бачаат бо билет бифурӯшад. Ман намегузорам. Касе ки нами лаънатира, любой блогер реклама мекунад, поли худ чумарид мешавад. Мана мефаҳмед? Касе нами лаънатира реклама мекунад, ки билетҳои инро бихаред, ӯ поли худ чумарид мешавад. Поли худ. Бачаи ту набояд бозӣ бизгаронад. Бояд поли худ, хеле ки мо гап задагӣ будем, поли худ даф шавад шабакаҳои иҷтимоӣ. Барои ки бачаи ту ҳаромхӯрай. Бачаи ту крыса. Крыса. Отпущенная бачаи ту. Ҳаром хӯрдагиай. Пули ҳаром арғои каягиай. Як бор наёфтӣ, бачаам пули калон як ҷой ёфтӣ. Брай банк қарз бигӣ, ки пули мардум ту қадар ту бачата нағз мебинӣ, бачаи ман ҳар гап нагӯем, бачаи ман бачаи ёшай хая хатогӣ кард. Ничего себе. Биё ман бубурам, агар ин 20 миллион мардум фан кунам, чӣ бобои қанд омад, як барбара фан кард рафт, 40 000 мардум мехоҳад шикоят кунад зиддаш. Ман намехоҳам, маҷбурам барои бобои қандан бигирем 3-4 ҳазор заявление ҷамъ кунам. Маҷбурам. Лекин бобои қанд рафта мошин тайпово ҷои моҳӣ кардагиай, хона ремонт кард, ҳамаша бо шум додесаи. Лекин мардум ту ҳозир фалонш кисан. Мега, ман хаб ҳастам. Чӣ хел ки падари миллат мегӯяд, гӯш кунед, мардум чӣ мегӯяд. 6%, ҳамватанони азизи ман, 6% айн ҳамин одамо миллата зидди ҳукумат кардагиянд. 6% и сифри калон аст. Беҳадди бад калони бад аст. Марҳамат, чӣ мегӯяд? И акам ӯ хеле оромай. Намехоҳам, ки мардаке ки азоб кашидагиай, нами ҳамватан, намехоҳам, ки як гапи бад бига, бараш суд кунам. Қонун қонунай. Дидиш, ки ман мардум қати кор мекунам. Ту кӣ? Ман як юристи мардумӣ. Ман мехоҳам, ки дар байни мардуми муҳоҷир бояд бошам. Салому алейкум. Салому алейкум. Салому алейкум, ака Аюб, сози хубе? Меша, шукри Худо. Эфир даем, ака? Бале, эфир даем, эфир даем. Тамошо дорум, ака, аз ту раҳмат барои кори хубат. Ягон минуси десаем кором, бародар, ягон минуси десаем корои ман. Ман мехоҳам, ки минени шуморо, ҳамватанони азизам, ҳамватанони азиз, ман намехоҳам, ки фарзанди ман хатар дидесам. 6% бисёри бадай, бародар, ним миллион, бародари азиз. Ман худ медонам, ки 3-4 ҳазор одам ин ҳами одам мехоҳад куни тирма барам. Ман кори безеб кесам, бародар. Бугӯ, дарун бугӯ, бугӯ ин 100%, ака Аюб, 100%, 100%. Аммо шахсое ки кадом ҷабр дидай, амора на як намунаи ариза бите, ҳамаш ариза кунанд, аризаро омадана дар буги биё. Ма ӯра, бародар, бояд урам нотариус, бояд бо расход кунам барои миллат, любой кора мекунам, бо расход кунам, барам ай нотариус як қоғаза кун битам, баъд ман биём кор кунам. Тоҷикистона, мефаҳми, як 40 рӯза омаданиям, ман маҷбурам бо 20 рӯз дига бизанам кори мардума буд кунам, ки ман ами мекунам, кора буд мекунам. Як видеообращение мекунам, мега, ки ман ами ҳукумат розӣ ҳастам, сад ҷаҳон ташаккур. Ами гапа бояд бига, не ки ман корша буд мекунам, мефаҳми. Ман мехоҳам, ки дар айни пириш падари миллат бояд розӣ бояд бошад. Ман намехоҳам, ки дар айни пириш ягон кас зиёд гап занад. Мана мефаҳми, бародар, мана бифаҳмем. Бале, бародар, гап за, бахшед. Тамошо дорем ҳамиҷа, ҳамакаса раҳмат, бачаҳо салома гуфтесан. Чӣ ба ки мара қар мекуна, бародар? Ино ки ҳамватан просто гап мезанем, фалон кадаги мақомотора бира мега, адис ҳеч намея. Чӣ гапай, бародар? Муҳаммадтевера қабидан, ҳуш дода, мега, чӣ бо ҳуш дода, мана гуфтесай. Мефаҳми, инҷа чӣ гап аст? Ту бира Тоҷикистон, мо меём, фалонат мекунем ба Тоҷикистон, дар ватани азиз. Мо пеши мо мехоҳем кабинет ба кабинет бидем, нодурмада мега, фалонат мекунем. Хай, гӯш кардем имрӯз. Он коргари малисара қурат кард, нав ман дидам, ки кай ҳамин рӯз ман тамошо кардам, ҳамин рӯз ман Не, бародар, ма, бародар, ман юристам, ки ҳамватан, ман юристам, ман намехоҳам, ки запись кунам. Агар не, бародари азиз, дастгоҳ аппарат кардагия, мефаҳмед. Ман оз ман паҳн кунам, мегӯям, юрист пул худ дер набуда. Кори ман нест, бародар, ман сафедкунанда. Ман мехоҳам адвокат хуб шавам, бародар. Аки Тоҷикистона намешавам, барои ки ман доғи суди додан мара номардо маҷбур Россия ягон офиса гӯй кунам, ҷа кор кунам, барои ки, бародар, ман намехоҳам. Ман бубон, ку як статья дига мешавад, любой гапа задагия, любой гапа. Ман мегӯям, просто мекор, ман, бародар, кор мекунам. Мегӯям, мерам, чӣ мерам, дастгоҳ мерам, бира мега, дастгоҳ кия, чия, пеши муҳтарамшо бача мерам, э, бира мега, э, ман фалон кардем, бародар, мефаҳмед. Ман мерам, ишон бутун, охи чиз ман нестай, бародар, ман намезеба ин коро. Ин охи, бародар, ҳамватан, шаҳрванд биромад, ки ариза каданиай, ки дар Тоҷикистон хати ман видеообращение мекунам. Чӣ гуфтаисай? Ман заявление мекунам, бирам, мега, любой ҷо бира. Хайна, гӯш кун, ман ёра гуфтагим, ки аккурат накунем, барои ютуби мо маҳкам нашавад. Ҳама ҳами ҷабрдидор аризочон бигӣ, омадана биё, ё агар хоҳи почта қати роис ки ҳамёра қатиши алоқада бошем, ё дар кора. Инаи 15-да мерафта, бо як бародари дига аст дар Тоҷикистон, уже заявление карген, уже делаш карген, уже як ноя дига, як шаҳр, як ноя дига уже делаш карген. Айбайни ҳафта нагузашта, уже диюм як шаҳри дига да. Хай, апам, ман апам хафа аст, ман мерам пешаш. Хай, як мегӯм, апа, ягон хатогӣ кард боша, мара бубахш, аризата бинависӣ, биё бинавис, нанависӣ, апаҷон, мебинем, ки пули тира кай метам. Но апама ман аризаша мегирам, бихона хоҳ, апам қати ман хафа нестам, апам аризаша мегирам. Ӯ пули апама ҳеҷ вақт наметам. Барои он, бародар, ман гарантия медиҳам, як ҳашт на заявление, бо пага як видеообращение мекунам, картинкаша мемонам, каси номраи ватсап ма мемонам, касе ҳами мошенника мешиноса, марамат. Мо мехоҳем, ки ҳами одама пушти панҷара барем, як 3-4 сола кард одам шавад, мефаҳмед. Бале. Бародари таксия мегӯям, ки ман баъд кардам, ҳамин бародарам ман бозӣ дай, мегӯяд, ки ман баст кардам. Ҳамин бозиро бас кам мега, ҳамин видеои ай вақт ки видеои Аюба дидесем, бозиро бас кам мега. Хай, бародар, мардум айб хуча. Вақте ки мо гуфтем, э мардум, рӯй накунем ба мухолифора, хай, задем, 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 любой гап гуфтан, ҳеч гап не. 98% пул нарафтеса. Баро ки ба факт далел кор кардем, ки дурӯшон як ҷанг шава, мардум хисгубра гап зана. Кор кардем, бародар. Дидесам, сарпол худ уже му намон, дидесем, бародар. Но, бародари азиз, намеёра нахарам билет, намеё гум мешаванд. Охи чӣ бад дар Тоҷикистон намезгаронам? Чӣ бад ҳама одамо, ки дар Тоҷикистон бозӣ гузаронестанд, яка жалоб намекунам ада? Чӣ ба, бародар? Ҳозир общий ҳами чанд каса ка ханда бромадгия? Ҳам ҷабр дидояд. Общий 10 нафар ҳастанд. Бародар, ман таи чора пас маза, бародар, ай 500 боло бугу, бародар. Любой чира ай 500 боло бугу, бародар. Любой чира. Ай 500 боло гап за, бародар. Я панҷта зиёд мариза буди, 5та, 10та, 20та, чанд мешава, ҳамоқа буги биё, ака. Ма ҳамватан, медонӣ, ки вақте ки ман уже як каса қабида мехоҳам, то охира бурам, ма ира мекунам, бародар. Ма 15 заявление ма кӯшиш мекунам, пага видео мекунам, ма як 26 рӯзга вақт дорам, я 15 заявление қати бояд ма бурам, бо маҷбур ме 18 000 нотариуса расход кунам. Хай, барои ояндаи миллат любой кор кардан дар кора. Нахо мулло бепул, нахо вақте ки мурдем, мулло бепул ҷанозамон накунад. Ҳамқа кори таги монда, бародар, нахо. Инами худаш, инами худаш, инами худаш ранги ё дори як блогер бод, бохтарӣ, чӣ хеле гап зад, ам гапҳоямона гап зад: занта фалон мекунам, очата фалон мекунам, кӯдаки ноболиғта фалон. Гапҳоямона такрор кард, гапҳоям одама такрор кард. Бо худаш муроҷиат дорам, ки ман хел мекунам, хел. Бале, бачаи муаллима намира тавшо кунанд, ҳамсоёш, муаллимо, директоро чӣ мегуфта бошанд? Оча мира ки мега, бо мега, ки ман президента, тамом мақомота видеообращение мекунем, ки аю бачаи мара пул меход пас задеста. Бачаи тира ман пас назадеста, ма бачаи тира суд каданӣ, саша хам каданӣ пеши миллат да. Баъди эфир, акая, занг мезанем, ам масъала қатъия суҳбат кунем. Бародари азиз, ака, пага гап мезанем, бародар, майлаш, бародараш, ман то соатҳои на қабул мекунам. Бале, пага алоқадем. Зинда бош, бародар, зинда бош, зинда бош. Бале, дӯстони азизи ман, касе ки мара муроҷиат мекунад, илтимосто мекунам, мо бо ӯ одамо мо айҷа хумон занг намезанем. Яке шумо мара занг мезанем, ман мегӯям то бародар, ман кортона буд мекунам, кортона буд мекунам, пултона явж наявж мегирам, метам, гирифта додесам, но ту ҳақ надорӣ қату гап занӣ, барои ки записьтон мекунам. Ужам хел шид, яке як хеле мебурои ӯ тарафа қати ман гап мезанӣ, бо мера ӯ тараф қати гап мезанӣ. Хел коро дар кор нест, ман бад мебинам, баъд ман қати дигар ҳамкорӣ намекунам, мефаҳмед? Ҳаминҷа нози любой таҷриба буроя, ман қабулшо намекунам. Барои чӣ? Барои ки любой чира мекунам, угроза, любой чира мекунам, запись, любой фотошоп қати мара ҳамкурси ма айдин курси қати рафт, чорум курсида ба буромад, 2 сол бечора дар азоб буд. Инқа шабакаҳои иҷтимоида гап мезад, айҷа бридан, айҷа бридан, айҷа бридан, як гап зидди ҳукумат чӣ кардан, бечора 2 сол азоб кашид. Барои ҳамн, дӯстони азизи ман, ба гапи ма кунед, ман гарантитон додагӣ ме, бародарони азиз, гаранти ман метавам. Ман мебинам, вақте ки мегӯям, ман аз ду рӯз кор мекунам, занг мезанам, мегӯям, ман гаранти метавам, пулта мегирам, метавам. 14 миллион ман гирифтагидагиам, ду бор бинима шикастагиам, чӣ гап не, пула гирифтум, додам шона. Чӣ ба кас намега, ки Аюб иқа пули калона ваъда додӣ? На, 14 миллион, ровно 14 миллион 100 чандта буд, мардма гирифтум, додам. Чӣ гап нест? Ягон гап чап ҳаст, ягон шабакаҳои иҷтимоӣ ягон гап зидди ман гап мезана? Не, балки ман ҳақ кор мекунам, ман намехоҳам як қонун берун бубурам. Илтимосо мекунам, кадомед ки ман бисёр 11 нафар дигар шом метавам, барои ки уже 6 фоизи и мардума зидди ҳукумат кардистанд, ман бисёреша ишон метавам. Мо 20 000 да билет мехарем, айфони 15 про автоматически бигириш, бигириш, бигириш. Ами ту 20та бизгарон, автоматически занг мезанем, адреста бигӯ, ами 15 прора бигириш, бигириш, бигириш меояд, бо рақс мекунад, курора мекунӣ. Ҳамун мошиное ки ман дидестам дар ив эфирш, ман просто номерошро анализ мекунам, намун намун мошиноа як фикр кунедон, э мардам, нахарен, гум мешаванд ҳамиё. Чӣ хеле ба ном мухолифи мо накунен корора, гумшон кунен. Апши зиндагӣ дошен, мошин хари бирай, ба гуфтаи бародари ташриф пул таҷамъ кун, кор ку, ақлта кор гуфтам, бира мошинта бихар. Ҳамун ташриф барои шумо ҳамин корора кард. Мефаҳмам шумо, ҳамватанони азиз. Ту нахо пули патента роиш кунӣ, пули патента. Ту нахо очата фан кунӣ, отата фан кунӣ, ки мора урусо ғам додесан, пул нестай. Нахо тан гапа бизанӣ. Ту нахо очата, отата дар айн пиш гишна мона, пиш дисе шака. Нахо. Нахо. Чаро ин корора мекунед шумо? Накунед. Россия Федератсия дӯст аст, ҳамаш хуб мешавад. Ин хел одамо мардуми моро ғам додеста. Накунед корора. Дилам месӯзад. Сад афсӯс, ки имрӯз бисёремо намефаҳмад. Сад афсӯс. Салом алейкум. Салом алейкум. Ва алейкум ассалом. Ай, чӣ қадр дурӯғ мегӯй? Салом алейкум. Салом алейкум. Ва алейкум ассалом. Ака, Аюб, мусозӣ? Шукри Худо, аҷоиб буд. Э, ваши гап назадем неги ба худо. Созӣ дигарам ахва. Мо кай мо як кай гап задем неварда, мо якум бора дидестам шумо. Ава, ча чӣ хел якум бора, ава дигар дигар телефон қад медромадум, зибо аккаунти нава. Эй бародар, гап зад. Барои ҳамин конкурсгарон ягон гап гуфтанӣ ҳастӣ? Бозӣ кунанд ё ки не, бародар? Не, бозиро чорш мекунам ака. Бозӣ мозиро ман вообще бозӣ намекунам. Ҳамин чиро гуфтам, ҳамин одамое ки личный гапат мегӯянд ку, ҳаминҷа ки? Дидестам вохун, ҳаминҷа ҳарчи ҳарчи гуфтестам, медрояд ҳар қилпол. Бародари азиз, гӯш кун. Ин хуб мешавад, мардумо хуб мешавад. Ҳамин олимои динам поли худ ҳамин шабакаҳои иҷтимоӣ ин ҳамиё карданд, барои ки хай қаршон мекунанд. Ҳамин одам ака, ҳамин одам ки ақлш намегира, фаҳмиш надора, вообще надораш дар ҳамин студия. Не, бародар, хай ниё кунда, хай мардум поли худ депортатсия хурдеса, пули патент поли худ фаҳм кесан. Мо мебурем, ин мега бо шерш мега ки чӣ, чӣ ну дорӣ? Чӣ дурӯғ мегӯӣ? Шер. Дар ҳамин ҷае чӣ дурӯғ гуфтем? Чӣ дурӯғ гуфтем тура? Ява гапо я сафсата я дар меҷақи ухи. Ту розӣ ки мардум бозӣ кунанд? Ту розӣ ки Ҳа, чӣ мегӯӣ? Не, инамтари одама. Ох, ман медонам, барои ҳама гуфтестам, одами фаҳмиш надорад, надораш. Зинда бошӣ, бародар, шинохтум, нав шинохтум, бародар, насиб бошад, эфири дигар хуб мезгарад, баъд гап мезанем. Майлаш, бародар? Гап нест, ака, дар амони Аллоҳ, Худо нигаҳбон бошад. Аҳамият натиҳем, бародари азиз, аҳамият натиҳем, илтимостон мекунам. Аҳамият натиҳем. Бале. Сад афсӯс, ин мардумо кай мешинаванд? Кай ақлша ба ҷо меварда бошад? Кай? Кай? WhatsApp, пожалуйста, бародарои азиз. YouTube. Иқбол Муҳаммадиқбол Садриддин, аки дӯстони азиз, ниё кунед, ма ҳамин ба ном чиёра, ба ном мухолифа задем, задем як соли 8 моҳ, хеле пешравӣ, какой хеле, хеле аҷоибот. Насиб бошад, ишон даф мекунем, полни худ уже, полни худ дафшон мекунем. Ҳамаш хуб мешавад, бародар. Барои меҳнат кардан дар кора, барои шишта навиштан дар кора, барои хеле коро кардан дар кор аст. Аки ӯ одамое ки бозӣ мезгаронанд, ҳамватанони азиз, дар территорияи Ҷумҳурии Тоҷикистон ва дар территорияи Федератсия ҳастем. Мо бояд кор кунем, биқапеншона, ба ҳамин фиребгаришон бояд мо заявление пешниҳод кунем сари вақт. Ё ду кана да. Просто мардум заявление наменависад. Оё медонед, ки барои чи дар территорияи Российской Федерация ё бозӣ мезгаронад? Барои ки ягон кас жалоб намекунад, барои ки барои регистрация бисёри проблема. Хушо медонад, ки қишлоқа мега фаншо мекунем, ина фаншо мекунем, ариза намекунанд. Чи накунад, биё, любой коршо мекунем, любой истифодашо мебарем. Мардум ариза намекунад, метарса ай милиса. Як сол шид, ман видео мондам, 1 соли 9 моҳе баён гузаштагиай, 1 соли 9 моҳ. Барои ҳамо, дӯстони азиз, как юрист, как одаме, ки зидди экстремизм, терроризм бороться айдин курсиш бурдесай, ман хатар дидесам, хатари сахт аст. Уже 6%, ба ном мухолифш уже 20% зиёд мардума барои бад бурдесан, уже 26%, 26% и цифри калон аст. Мефаҳмед шумо мара? 26%. Хаб кунем, хорошо, хаб кунем. Исоқ Фаюб, ту буромадай, полный худ ҳамара гап зади. Сохи исо, гӯш ка, мо ай 2011 сизи чон бороться будистем, чӣ кор кардем охи? Шумо ай 2011 ӯ ақурат кард, ту ақурат кардӣ, тамом. Не, охи, мо бояд ё нобуд шумо кунем. 26% хаб кунем, хаб кунем, 2 сол пас 40% шава, 50% шава, чӣ кор мекунем? Бояд чӣ хел зиндагӣ мекунем? Бо сини Афғонистони, зини Хитои узбак бигрезем, бихоҳ нахоҳ автонома мешавад. Бояд бороться сахт бурдан накор аст, сахт бороться бурдан накор аст, ки онқадар дуди мезанем, ки Душанбе бифаҳмад. Бумбра мега, ман кафанвориша мега, айтанаш мегирам, ман тобутша меқапам, ки пули мардума бута бараш. Кума бинам, ку як аз гап мезанам, кума бинам, ку як муллои дар ҷаноза мекунад, кума бинам бимбираем. Хел марде наметарси, мардум мекунад, мардум тоҷик чизи буга ба гапш неста. Унҷо вақти вардошанда меқапата, ҳамун материали ҳаром таисӣ мекунам, кафанворта ҳуй мекунам, либ лич дар байни он мардум чӣ кор мекунӣ? Якам любой кора мекунам. Ай банк гирифта, агар як чоши процент спордеса, ҳақ дора, яъне. Зинда бошен, мардуми шарифи Тоҷикистон. То дидор насиб боша. Барои группа 24 экстремисто рӯзи сешанбе мо эфир дорем. Ман насиб боша пага видео мекунам, кира як видеообращение кунам, Сомон Иқболзодара як видеообращение кунам, ки як бисёр чӯй хуб мана мардум занг деса, ки одамай гиҷо чи просто фикр кунад, ки Исроқи Фаюб бо мардум алоқаай. Тачи микс, шайтан микс, чумо микс, педофил микс, ҳаром. Сомон Иқболович Сибушка Иқболзода, бахшиш, соли 2017 дар қазияи Одинабеков, Одинабек, бисёр маълумот омадеса, бисёр баъд онҳо расидеса омада. Насиб боша, ҳамаи намеёра ман ҷамъбаст кунам хушвак ба факт, далел ба ман мардума бугӯм, ба як видеообращение ҳукумата ва ман худам заявление пешниҳод мекунам. Ту дар ҳамунҷо чӣ корро анҷом додагӣ? Хорошо, Сомон, чӣ хеле ки ман гуфта будам, он корро мекунӣ ту, Сомон. Сомон, ту ҳам корро хушвақт анҷом медиҳӣ. Сомон, ту бояд дар шабакаҳои иҷтимоӣ бубурой, бурай ба хубӣ бубуро, бурай шабакаҳои иҷтимоӣ, мардума ғам надиҳ, Сомон. Хорошо, Сомон, ман ба мардум алоқае, ман медонам ояндаи ту чӣ мешавад. Бачаи ёш ҳастӣ ту, кӯшиш ки ягон статьяи дигара дар пишти калат зиёқфаёб назан. Зинда бошед, мардуми шариф Тоҷикистон, мо дарши кор мекунем, интизор ҳастем. Бале, Сомони Иқболзода қарш карда, ки ту картинкаи маро дар байни хоино мондаӣ. Ту чӣ кор кардаӣ? Ту маро бачаи террорист гуфтӣ. Ту хуже ҳастӣ. Ту ним миллиона зидди ҳукумат киси террористӣ нест. Лаънат кунад ра. Як нолаи мехӯри, пул зари танат шавад ра, ҳаромхӯр. Э бомбаравист, э лаънатӣ бобо корка, э беномус, даюс, отпущенник козёл, дар як секунд 1000 бор чорти. Бобо корка, чорт отпущенник. Мардума чақа наша, пушт пишти зиндагӣ шава. Мардуми ҷабрдида чақа наша, ҳайрон. Мара ҳаюста. Марг ба твори марда. Отпущенник козёл. Сомони Иқболзода рӯзи ҳафтумашин то исон намешавам. Мебинем, ба гапо ҷавоб медиҳем. 14 як бор, 10 бор. Зинда бошем, дӯстони азиз, то дидор. Салом алейкум. Ва алейкум салом. Сӯзи ака Аюб, саломатӣ хуб. Ба хилом одам худ ҳастем, гап зад бародар. Раҳмат, ки бардоштед дар ҳамин қазияи ҳамин конкурс. Кунам мегум як ҷумла фикри худма бигум. Бародар, илтимос мекунам, ҳақорат накунем, биёем як шабакаи хуб рафтеса дар Тоҷикистон. Ҳамин шабака бояд биравад то охира, бародар. Мо кӯшиш кардем, ки ҷавонои моро айраи хуб барнагардан, рай бада набаранд. Илтимос мекунам, ҳамин шабакаро вайрон накунем. Илтимос. Беҳтарин, беҳтарин. Чикор чизи чӣ дорӣ? Ман худ медонам, ки ман WhatsApp дорам, бародар. Ман баъд занг занг чизи мегӯем, гуфтам мегирем. Ира моро модару хоҳарако тамошо кест. Бо ҳам модари худ, бо ҳам хоҳараки худ, бо ҳам падари худ. Майлаш. Зинда бош. Гап зад. Не, ман дашном намекунам, ака Аюб, дашном намекунам, не ки ҳамун последний видеое, ки ҳамун бача кардаге, мегӯяд, ки ман хел мекардам, хел мекардам, то ҳамин видеое, ки ту набаромад, сумои ҳамин одаморо барнагардон, ҳамин сомон. Не ки иқе ки биромад, иқа дашном кард нисбати худ, иқа гапҳо гуфт. Охе, ҳамун сомони саг, агар ту ки медодӣ, агар ту мошенник намебудӣ, дузд ки намебудӣ, то видео биромадани и акаи Аюба ту сумои мардума бармегардондӣ. Ту набро, худта ихе надарон. Ту агар ҳаминҷа бошӣ, гӯш бикунӣ, 100% виноватӣ. Баъд ба ҳамин мардуми ҳамин муҳоҷир гуфтанӣ, мохи ҳамун суме ки ҳайф мекунӣ, 2000, 3000, ба худо ҳамун сумтона бигирӣ, як мелочи проблематона буд кунӣ, ҳамун хубае. Чем да ҳамин ҳаво доданда, да воздух доданда, серано по-любому фанд мошенник ваён. Чӣ қадар ки акаи Аюб қайд кард, ҳамин чор одаме, ки бедокумент, бечиян, мехаранд, 100 000 фирефта ино мешаванд, дигар дар ягон ҷо наметавонанд даъво бикунанд. Ай тарси млеса, ай тарси бедокументӣ. Ман, бародар, бо Муҳаммад ТВ гап задам. Бо Муҳаммад ТВ ҳам беҳад бисёр бада, бо Муҳаммад ТВ гап задам. Ҳар гапа гап зад, мардак гори гап зад, гуфт ман пули мардума бармегардонам, бас мекунам. Не ки и одам қатъиан дари ваъда дода буд, ки ман шабакаҳома удалить мекунам, ман поли худ мара мардум аппаратҳои безеб киса. Инами ки сомон. Не ки як чи ҳазда, бародар, охир дар ба гап шуд наистод. Гуфт ки мана 3 моҳ вақт мети, юрист, мардума бугӯ, ман 3 рӯз инами бародар чӣ хел гап зад, чӣ хел гуфт, ман кафанвориш ай танаш мегирам, ман бародар ором кайдем. Синима доз ага ман ором кардам, гуфт майли, ман гуфтам ки сомон 7-8 моҳ мардум розӣ шид. Процент спордесай, бародар. Не ки охир дар баромад ай хат кашидим беноши чикорш кунем? Ина ман хаб кунам, бародари азиз, мардум бихезанд, ин мардуме ки гудак дорад, гудакош касал аст, якеш инвалид ҳам, бародари азиз, хаб кунам, хаб кунам, бибура ҳукумат ақурат кунам, ира бана маҳкамаш кунам. Апишти ки? Апишти як лаънатӣ. И сағиро и ба чӣ мешавад, бародари азиз? Худ медонед, ки ҳамин як мебуроед, ҳамин гизалагида любой гапа гап мезанед. О, мегам, охир соҳиби мо гиҷо дорад? Чӣ ман ҳамина медонам, ҳамин роз аст, чӣ ман намебарамаш? Чӣ ба пеши роша намеем? Баъд мақсад мега, ки то что ки хоин поин реклама туда-сюда. Ба валлоҳ қасам, ай ҳами хо гурӯҳи 24, хо ҳамин наҳзатиё, ай ҳаминонда одамои бадбахттарин, мушриктарин, кофиртарин нест дар дунё. Э мардум, бовар кунед, а ҳамин Тоҷикистона худое накарда ку, иншоаллоҳ, ку намешава, не ки худое накарда, агар ки бишава, валлоҳ қасам, ай африканда, ай африқонда ганда мезананд ино, фаҳмидӣ? Ҳамин гап задагита, ҳамин гап задагита, ҳамин гапи задагита дар пешонид мепаронанд. Шумо ё ай сатри ислом гап мезананд, ай либоси ислом гап мезананд, дар таги ана либоси ислом гап мезананд, хичона ширин мекунанд. Валлоҳ қасам, агар ай ислом бу бӯи исломам бифаҳманд, як, ё ки ва ислом кор бикунанд, ай ҳамин рӯзе дорем, ай ҳамин баъди бадбахттарин мешавем. Инро фуромӯш накунед. Ҳамин давлат тенҷ, бира намозта бихон, ба худо шукри ҳаму ки ай қазоиташ, ай қазоиташ ё гумроҳ мешавай, ё ки террористи асосӣ мешавай. Ай қазоиташ дига намешавад. Так шудо шукри ҳамин ватан бикунед. Ана айдин би Муҳаммад Иқбол, айдин би гурӯҳи 24 обрӯ намегирем. Ба худо қасам, ҳаёти худто намешиканем, ягон зарра обрӯ намегирем. Боз ёра шумо тарафдорӣ мекунед, тарафдорӣ мекунед. Ҳамин Муҳаммад Иқболе ки ҳамин сум ҷамъ мекунад, 50 нафара, 100 нафара, 10 миллион рубл ҷамъ мекунад, чӣ кораш мекунад? Ба занша либос мехара, ба духтарша либос мехара, чӣ кораш мекунад? Ма ойлик метиҳем, ита метиҳем, ута метиҳем. Мардум, мардуми тоҷик, ба худо гаранг наше, фирефта ба ё наше, боқимондаи давлата насӯзонед дар таги дасти ина. Боқӣ сарбаланду зинда бошад. Зинда бошӣ, бародар, зинда бошӣ, сарҷон, ташаккур. Ҳамин Сомон, бахшиш, як чиз бигӯм. Ҳамин Сомон мега, ки мақсад хоиноро реклама туда-сюда. Бовар кун, ҳамин ака Аюб намебуд, лицои ҳаминоро нишон намедод, бовар ки Тоҷикистон оли ягон переворот кардан айдин би ҳамин чиз. Ҳамин ака Аюб ки чандин мардум фаҳмид, ки ино киян, ино чиян. То что и Идибек, и дигар дигараш биромад, ай ита, ай ута, не ки асли кор ҳамин ака Аюб бо факт, бо далел биромада, лицои Муҳаммад Иқбола нишон додааст. Шумо мегӯед, ки ита ё ута. Ҳамин кадоме ки ҳамин як кас бошӣ, ду кас бошӣ, мисли Сомон вори мошенник, конечно, хоин мешавӣ. Хоин ин нест, ки ту бира ягон давлата зиён бутӣ, баъд хоин шавӣ. Ҳамин мошенник ки мақсад халқа ки мошенникӣ кардӣ, хоини халқ мешавӣ. Гапи дуруст. Бародар, общий бисту чанд миллион, 24, бисту чанд миллион эбол, 11 миллион да мардум афан кард, и бисту чанд миллион да як билетфурӯшӣ, бародари азиз. Айна хоин мешавад. Бал ҳамун ҷавон чӣ фикр мекунад? Ба мебуря, ӯ беақл чӣ мекунад? Мо модарро фалон фалон кунам, иша фалон кунам, ҳукумата фалон кунам. Намедонад, ки ҷада чӣ гап мешавад ояндаш. Э, ман бисёр бисёриёш якаш гап мезананд, занг задисай, намегирӯш, барои ки и акам беҳадди бад ахлоқи безеб мекунад, бародар. Наму ки ами Сомона ина на бо номрома ёфт и поли худаи и мега, ман ина пашол соат даҳандара ба шата гум мекунам. Ина ман чӣ корш кунам ина, бародар? Бале, не, нигоҳ кун, агар мошенник намебуд, то ҳамин видео бировардан итира, пас барои чӣ суми мардумам бар нагардонид? Правильно, агар мошенник намебуд, агар сифати хоинӣ намедошт, агар сифати иқболбӣ намедошт. Да пеш гап, як гап, гапае ки Иқбол ама ахи ман, бародар, хай кор мекунем. Оз дар байни группаи 24-и ҳамин охирон хитон ҳастем, бародар, гап мезанем. Дар байни 24 пули на ки 24 гум шудага буҷет 120 000 доллар, пули калон буда, бародар, и ганда пули калон. 120 000 доллар гум шудаги. Ай президент, яъне Ҳусен Ашур, талаб мекунад. Ҳусен Ашур гуфта, ки ту чорда каштаргир кардагиан, мефаҳми? Ҳусен Ашур шабидаги якаша мара занг мезанам, мега: «Ака, ту нари гиҷои дабра гапи тай, э бародар, бикуншон», мега, «бикун, акаҷон», мега, пони худ перӯд паданалат одам будиам, мега. Бародари азиз, телефона кӯш, 120 000 доллар буҷета гирифт, гирефт, мефаҳми, бародар? Ман як чи гуфтанӣ ҳастам, ки, бародари азиз, ҳамин одамо, ки конкурс мезгаронанд, ту нахо зидди миллати худ мардума бихезонӣ. Як гапша мара қар мекунам, мана хима гуфтагӣ ҳастай. Мо мегӯем, уҷа мерем, жал мекунем, э механдам, мега: «Бира, айдисон ҳичи намеяд». Ина милисара мега, милиса рафт пеши очаи ма, очаи мара гуфт, ки бачата бигӣ биё, ту медонӣ, бачааш очаш роҳи кардагиай. Лекин очаш мехеза, Россияра ганда мекунад бо малимай. Вот барои чи ҷавонои мо зидди дигар миллат гап задисанд, вот барои чи айнаму гудакиш ҳамин кор шисай. Но, бародари азиз, як чизо мегӯм: барои чи очаш Европа роиш накард? Россияра бад медидиян, барои чи? Не ки дар Россияи ку исоқуфаи бузи ФСБ буда, исоқуфаи бачаҳоро депортатсия мекардай, исоқуфаи хоин будай. Барои чи роиш намекунад? Барои чи бачаш, агар отема боша, мега: «Бачаи ҷебхи биё, паданалат пеш қонуна ҷавоб бите». Чи ба фарёд намекунад, бачаша биёра? Не ки бо мара мега, ман президента видеообращение мекунам, ман маълимаё, ки ту бачаи мара пас задиси, ту бачаи мара бачаи Иқбол гуфтӣ. Охи мо ҳарчи яка, охи ҳам чи рафтори Иқбол кисена, мо кора кардиса, бародари азиз. Охи бира, ман мерам, ариза менависам. Охи исо, шума зидди ту модар ягон чи гуфта, ки ту зидди ман ариза мекунӣ? Оё ту МВД рафтаги буд? Ман намефаҳмам, бародар. Охи ҳамин Муҳаммад Иқбол худаш дар вақташ конкурсбоз буд. Бале, ман видеоша наёфтам, мардум мегам, ман видеоша наёфтесам. Агар дошта бошед видеои, ман намура наёфтесам. Мегам, бисёри ранги худа ки намуам конкурс бозӣ мекард, ман амура наёфтесам. Ман бефакт дар гап намезанам, бародар. Будам. Ҳами духӣ мефурӯхтааст, ами чизои гиёҳӣ ва ами чизоро ба тариқи конкурс сохти ами сомон мефурӯхтай. Оянда ин ами мошенники номери як шид бира ҳами сомон ай Муҳаммад Иқбол. Ина ман я ҳамчун як овоздиҳанда, ҳами сомон ами Муҳаммад Иқбол ягон зарра фарқияте надорад. Муҳаммад Иқболш ба тариқи как будто ба мухолиф, ба мубориза, аз сомонаш ба конкурс. Ҳардуш як хоин. Ваеш зиёнаш бисёртар, ай сомонаш бо ай ваенда бисёртар, ки чор камбағала бо як сол, ду солига дар муҳоҷират ба сомона кор мекунад. На, масалан мегирем, бародари азиз, як чира бифаҳмед. Чӣ хел ки вазири як политики Армения гап зад, барои суда дод, чира золотой корона уҷа судид бозӣ киса барои золотой мора, мардуми муҳоҷири мора якум сомон, дуюм Муҳаммадиқбол, сеюм Сенашур, мардуми мора ғуломи золотой корона кардӣ. Ҳами 100 000 ки суда мета, тоисо намере. Мардума қарздор кардия, мардума ғулом кардиям, бародари азиз. Охи мегира сата ваъдаш додеса, гӯш кардеси, ма видео мондесам, бародар, 20 минутаву як минутаву 5 секунда мондесам, ки тамошо кунем ҷои чиёша. Бародари азиз, мега, ина гарантия мета, мега: 100 билет бихар, мошина мегирӣ, бо билете бозӣ мекунад. Ай хирсан мешавад, мерава, ай золотой корона сразу мегира, роиш мекунад, тамом. Ина айба як сол, як моҳ гузашт, ти ҳисобш кун, 200% зиёд мегира золотой корона. Ма як ман гирифтагӣ будум чанд бор. Ина 5000 мегирам, 5000 мегирем, бародар, 5 моҳ панҷ сесадӣ месупорем. Чанд фоиз мешавад, бародар? 5000 мегирам, 5 моҳ панҷ сесадӣ месупорам ҳар моҳ. Ҳисобш ки, бародар, 5 моҳ. Тай 30 000. Ин маро, э бародари азиз, ин ҳамаи мардуми тоҷик шиштагие бозида золотой корона шумарит мон кесам, мебахшетон, хона намераванд, наметавонам, мераванд, мегардонашон. Процент болои процент худеса, бародар, мардум намедонад чӣ кор кунад. Фақат сомон аввал занг мезад: «Оҳ, бачама Иқбол буд, маҳкам кард, оҳ, додари ман буд, оҳ, Ҳусен Ашур, худо гури ота дар бигира, гури оча дар бигира». Авози гудакта фалон кун сомон, очака фалон кун сомон, иш Муҳаммад Тереш, дигар дигаш. Э, бовар кунед, дар кафан, дар пушокаи гудакошон нахоҳад кесан. Э, бимбирам, эй бародари азиз, ку ба худо қасам мехӯрам, меам хонаи падар модар мефурӯшам, пули мардума метум, на колени меғалтам, 24 соат ай мардум бахшиш мепурсам. Бовар кунед, накунед, дигар кунам, ай чима. Калам боло мекунам, э бародари азиз, дар кафанбурӣ қабилиса. Кафанбурӣ. Ту будон ки бародар 1000 сомон ҳамин вақта кор кардан, бародар 8 соат кор мекунӣ ки 1000 сомон каса кунӣ. Дар ғарибӣ. Зимистон будон бародар. Худ муҳоҷир ба фикрам. Бале, конечно. Лекин мебурам, мегам мо чикор мекунем? Мо кӯдаки ноболиғи тура фалон мекунем, ту мара намедонӣ ки ҳастӣ, ман зарарма мерасонам. Ба гап ҷавоб дода метавониста бошам одам. Инами гапи худаш ҷиноята, инами гапи худаш ҷиноята. Беақл одам намефаҳмад. Ман намехоҳам ҷада бутум, шояд амра бикунам, вазъият безеб шавад, баъд очаш мебурам, мегӯям ина. Дидӣ ман гуфта будам ки Аюб бизад. На ман барои кор намекунам. Ман бародар мерам то Исонда, ҳам очаш ариза мекунам, бояд доказат кунам ки ман тоҷикоро депортатсия мекунам, пул доказат бикунам. Ҳа бародари азиз, ман бесоҳиб нестам. Ман бародар 50 ҳазор мора ҳар рӯз қадим як рӯз видео набурам, бовар кунед накунед, то хонара занг мезанад ки Аюб хуб аст. Мефаҳмед бародар? Чи мана мебуроям, ман фалон фалон ихел ихел ту бизӣ. Бародари азиз, ҳукумат ӯ ҳукумати аввали нест, ӯ сарсафед. Ҳамата медонад ки ҷои ту чӣ кеси, ҳамата медонад. Мефаҳмед бародар? Ҳамин чӣ кори кеси ҳамата медонад. Агар ман тарин лаънатӣ, тарин зидди миллат мебудам, паданалак одам ҳаром мебудам, ман давним давно оҷи дар пиши панҷара будам. Бародари азиз. Бале. Ман дидам, модарҷон хотири дидам накун, таваккал ба Худо. Зинда бош бародар, зинда бошед. Ака Аюб, я чи ака Аюб, ами сомон ами кадом одамеро фан кава боша, ами одамо бре аму сумотона мисли золотой кавона ба прасем гире. Ами вора я та ду чанд вақте ки ман ариза кардам, мо бародар компенсатсия талаб мекунем, бародар мо бо чӣ талаб мекунем? Қонунӣ процент ча ман акама гуфтагӣ, ваъда шудагӣ, ман ҳаштод чанд шаб додагӣ, ман ваъда шудагим ки бародар, ман як бача ҳастам ки ман ба гап местам. Ман пулта ам чанд хаҷ бо ман ям кисам ки маҷбурам бо як ним солга кор кунам, битуму дососта. Ман мекунам кор, мо ариза пешниҳод мекунем. Не акам мега ку биё пешам, мо видео во мега мо видеообращение мекунем ки лаънатӣ ту охи ақлатои безеб мекунам мардаки калона. Пулам гирифта, ба ҷои сараш хам кира бахшиш бипурса, ҳашт моҳ бародар вақт чӣ мекунам, мебурам, мегам чиз ман намегирем, мегам наметунам, мегам. Мегам ман жал мекунам, механдам, мегам баро ки ҳадисишон чӣ ми? Бале. Ха, ака Аюб зинда бошӣ, сарбаланд бошӣ, хайр. Бародар, ягон чи ма хафа нашем. Бародарони азиз, вақте ки ман хатар дидам, бародар, ино падар моша мебурам гап мезанам. Ман намехоҳам ки ман чӣ қадар ман 13 сол, 14 сол мешавам, ман азоб кашидам, намехоҳам фарзандоям азоб кашам. Сад бор шукрш, ин миллат чӣ қадар пеш рафтисай. А пиши ҳамин негодяён бубурем, баъд буам хеб кор бошава, бародари азиз. Не охи. Мо мерем пеши соҳибон, мерем пеши. Бале. Ака Аюб, ба Худо беҳтарин корро мекунӣ. Ҳамин коре ки худат мекунӣ, ҳамин қавқав одам намекунаш ва вақти хичам сарф намекунад. Фаҳмидӣ? Бояд нигоҳ кун, ака Аюб, нигоҳ кун. Ман ҳамчун як шаҳрванди Ҷумҳурии Тоҷикистон мехоҳам ҳамин ватан ки именно барои худат налог бития, фаҳмидӣ? Зарплата барои чӣ бигӯ? Не, нигоҳ кун, нигоҳ кун, нигоҳ кун. Не, ин аз самом деле кор мас чӣ хеле ки Муҳаммад Иқбол 10 миллион ҷамъ мена барои видео кардан, ман ҳами ака Аюба надидагим ки ягон бор ягон гап сум гира барои як видео кардан. Ин мардуми мо, мардуми тоҷик, ба Худо қасам, аями рӯзо ку хеле шукронаи Аллоҳ бикунем ки бахттарин миллат мо мекунем. Агар ҳамин дов сари тоҷика агар тов битан ҳамин душмано, бидонед ки тамом дига. Бе тохти курдовори дига бе давлат мегардем. Бале, зинда ва сарбаланд бошед. Зинда бош бародар, зинда бош, зинда бош. Саҷон ташаккур, зинда бош. Бародаро бубурен гап занем. Бародар бубуро дар эфир гап занем, илтимостон мекунам. Бубурен гап занем, ҳамин гапи худат навиштеси, якда бугӯша. Бубурен гап занем, дӯстони азиз. Бале, бале, ҳамватанони азиз. Бале. Саҷон, ташаккур. Барои ча бурдан накор аст? Камтар маза нест, ҳами грипп ғам дод. Агане, дӯстони азиз, ҳар минуту секунд эфир мекунам. Грипп ганда ғам додиса. Сомон, як чи бигӯмад, ман зидди ба ном давлати исломӣ ИГИЛ запрещено дар Ҷумҳурии Тоҷикистон, дар охири гапам гуфта нестам, дар Российской Федерация, кроме Европа и Белый дом, як чиза бифаҳм. Мара бояд пага то обеда калаи мара бояд бигирам. Пага то обеда. Ҳамин пага як гап мешавад, ту, Сомон, ба гапа ту ҷавоб метиҳӣ? Сомон, ман зидди ба ном давлати исломӣ барои сабурисам. Сомон. Мара пага бояд то соати 12 яга бо вақти Москва гуфтагиан, ай Афғонистон. Бояд калаи мара бигирам. Тари угроза бисёр аст. Пага як гап мешавад, Сомон, ту ҷавоб метиҳӣ? Сомон. Бача ёш аст. Чӣ гапи гап мезанӣ, угроза дар кор нест. Пага як гап шава, ту будон худо. Пага як гап шава, ҷавоб метиҳӣ. Ва итарира мера пешам директори ки муаллимо рафтагӣ буданд, бахшидиш ки кор кар. Ама бира пешам директорам тари кар. Хорошо? Чёрт. Солмони Сомони Иқболзода. И точка. Зинда бошем, дӯстони азиз. Хеле хуб шуд, ма ду рӯза лечение кунем, баъд насиб бошад, эфирро хуб мекунем барои группа 24, ки дар байнашон ҷанг рафтеса, мо ҳамвора кӯшиш кардистем. Зинда ва сарбаланд бошем. Пага як 2 минута видео обращение мекунем барои имина Сомон, барои ки мо ба гапое ки задеса, мардум пони худ недовольны ҳастанд. Мо мехоҳем як 10-15 заявление бояд бошад. Ман барои нотариус, агар иҷа бошем, мерем нотариус, ман худам ҳамаи корро буд мекунам, аризата менависӣ, як коғазакама мегирам, мерам ватан. Ман ӯро бояд пушти панҷара барам, бояд пушти панҷараш барам. Зинда бошем, зинда бошем.